Як маротибаи дигар ассалому алайкум. Аз сабаби оне ки ин қисми дуюми барнома аст, ба он бародарону ёварону хешу таборону дӯстоне ки мехоҳед, ки мавзӯу муҳтавои ҳамин барномаро шунавед, метавонед, ки аз қисми якуми ҳамин барнома сар кунед, ки дар зери комментария ман закрепить кардагӣ ҳастам. Ва такрорам шавад, мегӯям, ки ба он одамҳое ки вақти танг доред, аз доираи дӯстони мо берун ҳастед, ҳаёту мамоти мо барои шумо тааллуқ надорад, ё тамошобини қаторӣ ҳастед, ё оддӣ ҳастед, ин чизҳо ба шумо тааллуқ надорад, метавонед, ки экранро тарк кунед ва барномаҳои баъдиро интизор шавед. Ин барнома танҳо барои хешу таборону атрофи худам аст, тамом. Барои одамҳои бегонаву одамҳое ки вақти танг доранд, ин чиз лозим нест, бародари азиз. Ана акнун, бародарои азиз, мегузарем ба нуқтаи асосии барномаи имрӯзаи мо. Нуқтаи асосиаш акнун сар мешавад. Хоб, шафтолӯи гап чӣ аст? Шафтолӯи гап ҳамин аст, ки ман аз ин пеш як чанд маротиба ҳамин як наворҳои гӯшона карданҳо бар ин гузоштам. Ҳама дӯстони ман ҷир ҷир телефон мекунанд, ки Умед, чӣ гап аст, кӣ туро ғам медиҳад, кӣ ба ту халал расонида истодааст, ягон хизмат агар бошад, гӯ, мо ҳам дар барат ҳастем, ё ин ки ин, ё ин ки он. Ман, рости гап, аслаш аз ин пеш ман гапҳое ки гуфтам ку, ман аслан ин гапҳоро хелоҳо вақт шуд бояд мегуфтам, зеро ки ин чиз ҳақиқат аст, ки ман бояд ки аз хона баромада равам ва кулли Тоҷикистона сафар кунам. Намедонистам, ки садама мешавам ё як лӯпи агар мурда монам. Агар ман бояд ки бо ёру дӯстони худам хайрухуш карда гирифтана орзу доштам, хело вақт буд. Аммо ин як чизи дигар сабаб шуд, ки ҳамин чизро ман айни ҳол карда бошам ва кору фаъолиятамро давом диҳам. Вақте ки гуфтам ку, вақте ки ман як дусе маротиба ҳамин чизҳоро намёк дода ки гуфтам, бисёр бисёр ёру дӯстон аз чаҳор тараф барои ман менавистанд, ки чӣ гап аст, мавзӯъ чӣ аст, мавзӯъ. Аммо ман нахостам, ки гӯям, ором будам, ба ҳоли худ гаштам. Рӯз аз рӯз ҳамин чиз авҷ гирифта рафтан гирифт ва имрӯз ба он нуқтаи ниҳоӣ омад, ки ман ба як хулосае биёям, ки ман то ба он аз оне ки ман тарсидаву ҳаросидаву як ноҷавонмардона аз ҳамин дунё лаззат бурдана дида, ман аз баҳри ҳаёти худам гузарам, вай беҳтар аст, гузарам ман, вай беҳтар аст. Ба ҳамин хотир таваккал ба Худо ман ин навора сар кардам. Бовар кунедана, мана ҳамин рӯз, ман чанд рӯз аст, ки ман дар фикру хаёл ҳастам ва ман ба хулосае омадам, ки ман соли таваллудам 1990 аст, 17 ноябри соли 1990 таваллуд шудагӣ ҳастам. Аллакай мана 35, қариб ба 35 медароям. 35 сол аст, ки ман зиндагӣ дорам. Тамоми орзу ҳавасома дидам, Худоро шукр, ёру дӯст пайдо кардам. Шукри Худо, ман аз соли 2008 наворбардор ҳастам. Хоб, чӣ хеле гуфтам, тамоми ҳамин водии Зарафшонро ман гаштам, тамоми деҳаҳо рафтам, тамоми ҷо рафтам, бо бисёр бисёр раисони танзим ҳамкор будем. Мақсад, ҳамкор аз кадом ҷиҳат? Салому алейк, ёру ошно, дар маҳаллаҳое ки ҳамонҳо раиси танзим буданд, нону намак хӯрдем, шиштем, хестем, фаъолият кардем, рафтем, омадем. Мақсад, тӯйҳоро ба навор гирифтем, ҷашнвораҳои мактабиро ба навор гирифтем, умуман ҳамкорӣ кардем. Ва бисёр минтақаҳое буданд, ки бо нозирони минтақавӣ, участковой мегӯем, участковый мегӯяд бисёр одам, нозири минтақавӣ аст, бо бисёр нозирони минтақавӣ ҳамкорӣ кардем. Аз кадом ҷиҳат? Мисол, рафтем, омадем, минтақаашон даромадем, нону намак хӯрдем, тӯй навор гирифтем. Мисол, вақтҳое ки ҳамон қонуни танзим набуд, зодрӯзҳо ба навор гирифтем. Мана аз таваллудхонаҳо, вақто ки нини мешавад, ҳамон фарзандакошон умрошон дароз шавад, инча аллакай онҳо зангир, худохат, шаб сар дар тӯи зангириҳошон хизмат мекунем, онҳоро бароварданҳоро ба навор гирифтем. Хулосаи кор ҳамин аст, ки мисол, дар тӯйҳо конфликтҳо мешавад байни дигару дигар ҷӯраҳои домоду хешу таборон. Аз ҳамин ҷиҳатҳо бо нозирони минтақавӣ бисёр, мисол, сару кор кардем. Аллакай бо бисёрияшон ёру дӯст ҳастем, бародар ҳастем, салому алейк. Хай, дар умум ана ку ина бинедя. Мисол, дар як минтақа, дар як минтақа нозири минтақавӣ мешавад, гашта дар як минтақаи хурдтар раисони танзим мешавад, боз дар минтақаи хурдтари дигар дар ҳар як деҳа як раиси маҳалла мешавад. Бо бисёр бисёр раисони маҳалла сару кор гирифтем, салому алейк шудем, ёру ошно шудем, мақсад нону намакхӯр шудем, рафтем маҳаллаашон хизмат кардем, омадем, дидем мақсади гапам чи аст. Бисёр ҳамин гуна одамҳоро дидам, ҳар гунаашро дидам. Бо одамҳои мана мартабаашон калонтар, бо одамҳои деҳқон. Аслан ҳамин навораи мана бинедага фақат бо тракторист, бо чӯпон, бо деҳқон, бо картишкакор, мисол бо ҳамин як одами оддӣ навор дорам ман. Аммо ёру дӯстонам, худоро шукр, гирду атроф пурри ёру дӯст. Шафтолуи гап ҳамин аст, ки дар ҳамин деҳаҳои гирду атрофи наздик танҳо як раиси маҳалла ба ман сахт чаққа шудагӣ аст. Ҳозир ман сабабош кити мегӯям атона. Сахт чаққа шудагӣ аст. Ман дидам, ки ҳамин кор рӯз аз рӯз, рӯз аз рӯз, рӯз аз рӯз авҷ гирифта истодааст. Ман мехоҳам хомӯш бошам ва заводить мешавад, ман мехоҳам хомӯш бошам ва заводить мешавад. Сабабаша худам намефаҳмам. Ҳозир чӣ корҳо буд, чӣ гапҳо буд, ҳамаша ман пайдарпай гуфта метиҳам. Хулоса аз худатон аст. Пас ман баъд барои чӣ дар интернет гуфтана ман мегӯям сабабаша. Ҳар як корама бо сабабу бо мақсади худам мегӯям, чӣ хеле баъд фаҳмед, фаҳмида гиред. Чӣ хеле ки гуфтам, бо бисёр раисони маҳаллаҳо сару кор гирифтем. Хай, аллакай худоро шукр, замон асри 21 аст, ҳама чиз андозаи худаша дорад. Ҳар як кор, ҳар як чиз, ҳар як нафаре ки соҳиби як вазифа аст, андоза дорад кораш. Ин хел нест, ки ҳамин як нафар як вазифае гирифт, гуфти урусо зелёный светофор бошад, ба ҳар як коре ки хоҳад даҳан задаю ханҷол задан гирад. Ин хел мумкин нест ба фикри ман. Ман тасаввур кардем, наворбардор ҳастам, ман наворбардорӣ мерам, ман чӣ кор дорам ба кори повуру, ман чӣ кор дорам ба кори, мисол, чӣ гӯям шумо, ба шофёру таксисту. Хай, маслиҳат маслиҳат метиҳад, кард кард, накард тамом, чаққа намешавад. Кори худаш худаш медонаду тӯйдор. Да ман чӣ? Ман наворбардор, ман бояд камера мегирам, съёмка мекунам, тамом. Ба баъзе чизое ки талабот пайдо мешавад, мисол, хеле дахолат кардан мумкин аз рӯи салоҳияту аз рӯи ҳамун хосту хоҳиши талаб одами заказкунанда. Не ки ман ҳақ надорам ба ҳама чиз кордор шавам. Хоб, кор чӣ кор аст? Аввал сабабаша гӯям. Сабаб дар чӣ аст, ки ман ин суҳбат ва ин суханҳоямро шояд дар назари баъзеҳо ноҷавонмардона бошад, дар пешорӯи интернет мегӯям. Сабабаш ин аст, ки ба ғайр аз интернет, ба ғайр аз анами асбоби наворбардории ман дигар касе маро гӯш накард. Агар гӯш мекард, ман инҷо намебаромадам. Ҳеҷ кас маро писанд накард. Он одамҳое ки ман муроҷиат кардам, вақто ки такя карда муроҷиат кардам, гӯш накард. Ман бар ҳамин хотир инҷо гуфта истодам, ки анамо одам худаш фаҳмад ва донад, ки дигарҳо ҳам даҳан дорад, дигарҳо ҳам гап задан метавонад, дигарҳо гунг нест. Ба ҳамин хотир ман аввал чӣ хеле дар аввали барнома гуфтам, ҳамин таваккали ман ба Худо аст. Чизе ки шавам, таваккалам акнун ба Худо аст. Фаҳмидед? Агар ҳамин навори ман сарама хӯрадам, ихтиёрам, таваккал ба Худо, чӣ коре шавам, мисол, чизе ки шуд шуд. Ана акнун кори шудагӣ чи аст? Кори шудагӣ чи аст? Ман сабаби аслии корро намедонам. Баъд як сабаби дигаре, ки ман дар пешорӯи интернет ин гапҳоро гуфта истодам, ман аслан агар гапам бошад, дар худи ҳамон одам мегӯям, гапам набошад, дар чор тараф, дар ину, дар ваю, дар як гурӯҳу як иғвогариву ва як кишкиш андохтани хеле қалиқҳои хушам надорам. Аслаш ин кори нодурустам ҳаст. Аммо аз сабабе ки ман хомӯшу вай одам дар даруни мардум, дар даруни ҳамин омма гуҷое як гурӯҳи одама ёбад, агар маро ғайбат кардаву дӯғ задаву угрожать кардаву таҳдид кардаву паст задаву таҳқир карда истодааст, ман ба ҳамин хотир имрӯз интернет баромадам, ки равад вай. Баъд интернет як чизи хубеаш дар ҳамин аст, ки ҳеҷ кас гапи мана намебурад, асбоби ман да ман гап намебурад, гапама гӯш мекунад, меистад, тоқат мекунад, кани ман чӣ мегӯям мефаҳмад, гӯш мекунад вай одам асбобам. Аммо одамизод гӯш намекунад. Як чиза гуфтан хоҳед, дигар дӯғ мезанад, арраз мезанад, намегузорад, ки як гап занед. Ба ана ҳамин хотир ман имрӯз баромадам, ки назди асбоби наворбардорӣ гапи дилама гуфта гирам, баъд чизе ки шавам, таваккалам ба Худо. Хоб, кори шудагӣ чӣ аст? Кори шудагӣ танҳо як дона одам, як дона одам, дигар не. Гуфтам, чӣ қадар раисони маҳаллаҳову, чӣ қадар ҳамин нозирони минтақавию, чӣ қадар ҳамин раисони танзим ки мо забон ёфтаву дӯст, бародар, додар мебинанд, эҳтиром мекунанд, ба Худо, хонаҳошон мебаранд, чой мекунанд, хушомадӣ мегӯянд. Ҳамин ҷои мо бо бегонагӣ накашӣ, танқисӣ накашӣ, ягон хизмат бошад, гап зан, бо ягон кас ғам натиҳад, додар, туя туя мо мешиносем, ту чӣ хел одаме ҳастӣ. Ҳамин гапи мегуфтагӣ одамо ҳаст аз доираи ҳамин раисони танзиму аз доираи ҳамин раисони маҳалла. Дар территорияи мо бо бегонагӣ накашӣ, мусофирӣ накашӣ, биё хона, хоб рав, биё шаба ҳаминҷа саҳар кун, биё бачаҳои мо ки ҷӯрагӣ кун, мегуфтагӣ одамо ҳаст. Дар пур ҳама ҳамин гапа мегӯяд, ҳама. Танҳо як раиси маҳаллае, ки дар ҳамин деҳаҳои гирду атрофи наздики худи мо ҳаст, намехоҳад, ки як қадам ба пеш монам, як қадам ба пеш мондан намегузорад мана. Ман исбот мекунам ҳозир, ҳама гапе ки мегӯям, бо исбот, бо далел. Ман ба ҳамин хотир гуфтам, ку навор шояд дароз шавад, одамое ки вақташон нест, метавонед, ки равед, коротонро бинед. Ҳамин одам аз ҷиҳати раиси маҳаллагӣ, мисоли наминеде мо, ман аз кадом ҷиҳати ин одам норозӣ? Аз ҷиҳати ҳамчун як инсон, ҳамчун як шаҳрванд ман аз ҳамин одам норозӣ ҳастам, аммо аз ҷиҳате ки раиси маҳалла аст, ягон хел норозигӣ надорам. Агар як маротибаи дигар овоздиҳӣ шаваду раиси маҳалла интихобшавӣ шавад, ба ҳамин одам бо ман овоз медиҳам, зеро ки аз ҷиҳати раиси маҳалла будан беҳтарин. Дар ин масъала ягон хел на ҷои хушомад аст, агар ман хушомад мезадам, инҷо ба мебаромадам ман, на ягон ҷои хушомад аст, на ягон ҷои пешомад аст. Аз нуқтаи назари раиси маҳаллагӣ беҳтарин одам, ягон проблема нест. Танҳо маро ганда дидагӣ ҳастем. Ҳозир ман сабабошам мегӯям. Хоб, ин гапа ман дигар набояд такрор кунам. Ман претензия надорам, ки одам раиси маҳаллаи фалон ҷо аст, умуман кор надорам. Ана акнун кор чи аст? Ман ҳамин одама сахт эҳтиром мекунам, сахт ҳурмат мекардам, мекунам не, мекардам, мекардам. Хоб, эҳтиром мекардам, корҳояша медидам, пешбурди кор, як корро ташкил кардан, як мардума ҷамъ кардан, як кор бурдан беҳад хуб аст. Як корро ташкил мекунад, нағз кор буд мешавад. Ин ҷиҳат ба гап нест, ягон ҷои гапаш нест. Аммо чӣ хеле шуд, нашуд, касе маро бад кард ми, чӣ коре кард, ҳамин одама шайтон бардошт ми ё як кас бардор дод ми, чӣ коре кард, ки не за что, просто так мана ганда дид ҳамин одам. Фаҳмидед? Просто так мана ганда дид, мане ки ягон бадӣ накардам. Ман наворбардор, ҳуҷҷат дорам, андоз месупорам. Ҳамун давлат чизе ки муайян кардагиаст, ман андози давлата месупорам, фаъолият мебарам, тамом, соҳибкор ҳастам де мақсад. Дар ҳамин деҳаҳои гирду атроф, Худоро шукр, бениҳоят муштариҳои зиёд дорам, бениҳоят, ҳатто ба бисёриаш вақтам намерасад. Мана ҳамин ҳар ҳафта, агар отказ накунам, ман даҳҳо, понздаҳтаҳо тӯй отказ мекунам, аз оне ки дастам намерасад. Ман наметавонам ҳамаи вай тӯя гирифта дар даҳан тиқидан, наметавонам, отказ мекунам. Аз сабаби оне ки ман бисёр тӯй ба навор мегирам дар деҳоҷо, дар зимистон, аз моҳи октябр сар карда мана то ба ҳозир. Мана ҳозир свет мурд, ман бо прожектор шумо суҳбат карда истодаам. Мана дар мо свет мемурад. Ман инҷа набаромадам аз свет шикоят кунам, мемурад, ҳақиқаташ ҳамин ки мемурад свет. Свет ки мурд, кори мо оқибмон мешавад. Ҳаст наворбардорое, ки шояд ки дар як маҳ якта тӯй мегирад ё ин ки дар як маҳ дута, сета тӯй мегирад, тасаввур кардем, ки ана онҳо успеть мекунад, дар тамин дар 2 соати бегоҳ ё 3 соати саҳар успеть карда, тӯяша тайёр карда месупорад. Аммо ман успеть намекунам. Ман ба ғайр аз наворбардорем бо дигар кор дорам, кори хоҷагир дорам. Ман дар хонадон як писар ҳастам, гуфтам ку. Шояд як наворбардори дигар шояд ду писар аст, шояд се писар аст, кори хоҷагия дигар писарҳо мекунад, ва наворбардор мешинад, кунаша монду монтаж мекунад. Ман наметавонам. Ман ҳама ҳамин кори хоҷагӣ, кори зиндагӣ, проблеми хешу табор, мисол, як касал мешавад, як больница, як вай, мошин дорам, гирифта нишеб мешавам. Ин хел ҳолатҳо мешавад. Ба ҳамин хотир успеть намекунам ман ҳама корома. Баъд тӯи мардум камтар оқибмон мешавад, оқибпарто мешавад. Як маҳ, якуним маҳ, 2 маҳ дер тайёр мешавад. Ба ҳамин хотир анами дер ки шуд, мардум ҳоло ба ҳамин чиз он қадар тайёр ки нест, зеро ки солҳои пеш клиенти ман камтар буд, сал тезтар тайёр мекардам. Аз ин сол бо беҳтар шуд, сал дертар тайёр мекунам. Бо пур шуд, бо дертар тайёр мекунам. Баъдан ман мисол яхе вақт мешавад шанбе, якшанбе дар бозиҳои бузкашӣ ба навор мегирам, бо миёна ҳафта мисол мешавад ку заказ. Деҳоҷо ҳамин хел ҷой аст ки мисол аз худи ҳамин ҳезумшиканеш яхелаша съёмка мекунед, говкушаи съёмка мекунед. Миёна ҳафта буд дар ҳамин тӯйҳо дар съёмкаҳо мегардам. Ба ҳамин хотир қариб ки ҳамин пурра ҳар рӯз ман дар съёмка дия, қариб ки, фаҳмидед? Ба ҳамин хотир дер тайёр мекунам. Баъдан ана ҳамин якчанд нафар аз сабаби оне ки тӯяш дер тайёр шудагӣ аст, ба ҳамин одам дар омади гап гуфтагӣ аст. Бо ҳамун одамҳо мо дӯст, бародар, ёвар, ягон хел монеа нест. Мана мо аллакай тӯёи оне супоридем. Аз сабаби оне ки ана ҳамун одамҳо омади гап гуфтагӣ, ҳамин баъд як чизи дигар ман сал зиқ мешавам дар ҳамин мардуми мо. Дар мо раиси маҳаллаи домком гуфта ном мегиранд, маъмул шудагӣ аст ҳамин чиз. Ҳамин як кас А гӯдам домком мегӯяд, Б гӯдам домком мегӯяд, дия. Не ки охи ҳамун домком ҳам як бор калеша бояд кор фармад ки чизҳое ҳаст ки вай ба он чиз тааллуқ надорад, дахл надорад ҳамун чиз ба. Ҳар як кас дар як, ҳатто ҳозир агар аз болои ягон кас шикоят равед, ҳатто ҳамин қонунеш агар гиред, агар тасаввур кардем ҳамин мисол аз болои ҳамин ягон одам дар ҳамин мақомотҳои дахлдор агар шикоят равед, то аризӣ дастӣ нагиранд ягон чора намеҷӯянд. Худаш қоидааш ҳамин хел аст, қонунаш ҳамин хел аст. О як ҷое аниқ мекунанд, факт ҷамъ мекунанд, мисол аниқ дақиқ мекунанд, далел меёбанд, баъд ана аз болои вай корбарӣ мекунанд. Ин чӣ хел аст ки ҳамин як кас рафт, ҳа ким ки бой мана зад, омада вай гулдуркӯй намекунанд ку? Ҳамин хел аст? Дар куҷо дидед ин хел кора? Ҳеҷ ҷо нест. На дар Тоҷикистон аст, на дар ягон ҷои дигар ин хел гап нест. Ин одам ҳамин вақте ки як дута сета тӯйдор аз ҳамун минтақаи худаш шикоят ки кардагӣ, ин одам шер шудагӣ. Фаҳмидед? Шер шудагӣ. Аслаш одами гапбардор ҳастам. Баъзе баъзе гапа аҳамият наметиҳам, мебардорам. Хай хуб мегӯям, мемонам. Баъд дар асл мо ҳамун вақте ки ҳамин гапҳо сар шуд, тӯи набераи худи шахсӣ ҳамин одамо ман ба навор гирифтагӣ будам ба дасти худам. Фаҳмидед? Гирифтагӣ будам. Дар ҳамон вақте ки ба ин одам мана гуфт ки ҳамин тӯи ҳамин набераем гӯё ки тайёр намешавад, ми он дер шуда рафт, он 2 маҳ шуду, 1 маҳ шуд, ми 2 маҳ шуду, ҳам хеле гуфта гап зад. Ба ман гаштам гуфтам ки ва ҳоли моҳи Рамазон мешавад, худо хоҳад. Ҳамин хтара гап, ягон на музикаш дигар, на ягон гапи гузори зиёдати дигар. Вай одам ҳамин чиза принсип гуфта фикр кардагӣ. Акун инам мехел ки фикр кардагӣ дигар чиз. Ҳамин фикр карде дар ҳамун чиз ба чора намеҷӯяд ки охи. Гапам тӯғрӣ буд. Ҳамун вақт аз моҳи Рамазон 1 маҳ пеш буд, ман гапи дуппа дуруста зада будам. Ман гуфтам моҳи Рамазон мешавад, ҳоле то он вақт тайёр мешавад ки моҳи Рамазон мешавад. Ҳоле аз вай пеш ман як гала тӯи нотайёр дорам. Дар ҳамун вақт то Рамазон 1 маҳ вақт буд. Ин одам фикр кардае ки ҳама қадар вақт гузаштагию ҳамин 2 рӯз 3 рӯз пас тайёр мешаду, ман вая масхара карда истодам ки моҳи Рамазон тайёр мешавад гуфта. Не ки дар ҳақиқат ман ҳамун тӯи моҳи Рамазон супоридам. Ана акун вақте ки ман ин хел гуфтам, ин одам ба бад расидагӣ, баъд як 2-3 нафари дигар ҳам хел бо шикоят кардагӣ, ин одам шер шудагӣ, фаҳмидед, шер. Баъд кору фаъолията сар кардагӣ. Баъд дар як тӯй рафтем, дар айни ҳамун говкушӣ буд, ҳам даромад омад. Як чиз аввал хотиррасон кунам. Ман рости гап вақте ки дар бораи ҳамин одам гап зада истодам, аз фарзандони ҳамин одам шарм дошта истодам. Барои он ки бозам такрор мекунам, ягон ҷои хушомадаш нест. Агар ман хушомад мезадам, инҷо намебаромадам гап занам. Ҳамин як чанд фарзанд дорад, бовар кунед, ҳама хел фарзандои зӯр одамо, ҳама хел муносибатамо беҳтарин бо бачаҳои ҳамин одам. Худашон бачаҳои дастойни дастойнианд, бачаҳои зӯри зӯранд. Бовар кунед, ана сахт мо ёро ошно ҳамин бачаҳои ҳамин одам кити. Лекин ман маҷбур ҳастам ки имрӯз биро ман шикоят кунам. Чунки додош мана намондост ки мана ход диҳад. Муроҷиат ба фарзандои ҳамин одам аввал. Додар ва акоҳои азиз, вақто ки ман падари шумоя бо лафзи ту гап мезанам, шумо аз ман хафа нашавед. Зеро ки падари шумо баробари падари ман аст. Падаратон баробарди падари ман аст. Ман ба чӣ хотир ту гуфта гап мезанам падари шумоя, ки якумин сабабаш ҳамин аст, ки бобои ман баробари додои падари шумо аст. Ту гуфта гап задагӣ аст, дар дасти ман ҳаст, дар дасти ман ҳаст. Фаҳмидед? Беписандона, беэҳтиромона ту гуфта гап задагӣ аст, дар дасти ман ҳаст. Барои чӣ ба падари шумо иҷозат будааст, ки баробари падараша ту гуфта гап занад, барои дигарҳо иҷозат набудааст, ки падари шумои ту гуфта гап занад? Бародар, рӯзҳои наздик дар хотир доред, як нафари дигар падаратона ном гирифта гап зад, чӣ хел дар баданатон, ҷигаратон корт харидагӣ бар ин дард кард. Ана ҳамин, бародар, туя фарзандот алам кард, ки фалончӣ барои чӣ ту номи падари мана гирифта ту гуфта гап зада истодаию ман падари туя дастам пеши бар гирифта амакҷон гуфта гап мезанам гуфта фарзандат гуфт. Ҳатто барои чӣ да ту иҷозат будааст одами баробари падари худат будана туту кардану барои дигарро иҷозат набудааст? Ба ҳамин хотир як гап: ман аслан дар ҳаёт тамоми одама, ба ғайр аз як чанд нафар ҳамсинфонам ва якчанд нафар аз хешу табору хай, фарзандома туту мекунам, ҳо, ҷиянҳома баъзеша туту мекунам, баъзеша шумо шумо мекунам. Боқимонда ҳамин одами дунёву сайёрае, ки аз назди ман мебарояд, хоҳ хурд бошад, хоҳ калону хоҳ мӯсафеду ҳамин бачаи ниничае, ки оли дар гаҳвора ҳаст, ман шумо шумо гуфта гап мезанам. Ҳамин хеле характер дорам. Аммо ман аз ин рӯз иборатан аҳд мекунам, ки ҳамун одамҳое, ки ман ту гуфта гап мезанам, ҷияну фарзанду бачи холаю бачи амак, ҳамунҳо ҳам ман шумо шумо карда гап мезанам, аммо ман туя ту гуфта гап мезанам, бародар. Барои чӣ? Барои ин ки ту бобои мана ту гуфта гап задӣ. Фаҳмидӣ? Агар сахт расад, туям бояд гап намезадӣ. Ту чӣ, ман ягон ҷои зиёдатӣ дорӣ ё ин ки ту ба иҷозат аст, ки гап занӣ ту гуфтаю дигарҳо ба немӣ? Не, хе, намешавад. Мана ягон кас забонам агар буррадам ҳамин забони мана, ман туя ту гуфта гап мезанам. Катем нақш шавиям, ояндаҳо ба нақш шавиям, хуб шавемам, ба якдигар ҷӯра шавемам, ки братан, ману ту ту тамом, ту мана ту, ман туя ту, ту бовои манам ту гуфта гап мезанӣ, тамом. Шумо об бурд туя, брат, туя шумо гуфтана об бурд. Ана михтара гап ман гуфтам ку михе сахт алам мекард. Ту барои чӣ дигарҳо барои ту алам мекунад, барои мо алам намекардааст? Падари шумо падару падари мо падар немӣ. Як гапи дигар мегӯям, аммо ба ин гапам ман исбот надорам. Дар ҳамин атрофи мо солҳои пешин, ҳамун давраҳое, ки деҳаҳои болодаст будагӣ, ҳамун вақтҳо, вақте ки шароит тангӣ кардагӣ ё ин ки майда майда одамҳо аз боло кӯч баста ба поёнтарҳо фаромадагӣ ҳастанд, бисёр деҳаҳо аз дигар деҳаҳо ташкил шудагӣ. Бисёр мана Калхозчиён, Ғӯсари имрӯза, Марғедар, Навобод, ҳамина мебиёем, Шӯрча, Рукнободи ҳозира, аз он ҷумла Дашти Қозӣ ҳам бисёр деҳаҳо ҳаст, ки аз як чанд деҳа фаромада фаромада як деҳае ташкил кардагӣ, ки мо ҳам ба ҳамон ҷойҳо ба наворгирӣ меравем. Мо нодида нестем, мо дидагӣ ҳастем. Мо ҳамин дунё гуфта, ҳамин дунёи доираи хурдаке, ки худамо ҳамин водии Зарафшона ман гаштам, медонам бисёр чизаша. Ин қадар муросо ки зиндагӣ мекунанд. Ман барои чӣ ин гапа гуфтам? Ҳамун солҳои пешин ҳамин Рӯзгазак гуфтагӣ қишлоқ будагӣ дар ин болодаст. Ҳозир вай деҳа аз байн рафтагӣ аст, нест. Ними мардумаш вешист фаромадагӣ аст, ними мардумаш Рӯзи Обнок, ними мардумаш аз Рӯзи Обнок гашта ба ин ҷо ё ин ки аз ҳамон ҷо рост ба ин ҷо, ё ин ки ними мардуми ҳамин Киштӯдак аз Киштӯдаки боло, аз он ҷумла бобоҳову аҷдодони мо ҳам аз ҳамон ҷо ҳамин ҷо омадагӣ. Мо дар паспорт миллата мо тоҷик навистагӣ, ҳама ягон монеа нест. Дар масъалаи миллат аз ҷиҳат тарифи мо ягон монеагӣ надорад. Ҳама қадар нону намеки Тоҷикистон як мамлакате аст, ки аз бисёр миллатҳо иборат аст, алалхусус аз ду миллат бисёр аҳолӣ дорад: миллати тоҷик, миллати ӯзбек. Ин чизи аниқ аст. Дар бисёр минтақаҳо ӯзбекзабон ҳастанд, тоҷикзабон ҳастанд. Бародар ҳастем, ёвар ҳастем, дӯст. Ҳамин қадар нону намаки ҳамин тамоми тоҷикам, ӯзбекам, мисол, ҳамин тамоми намуди русҳо ҳам буданд, дар тӯяшон даъват кардан, хизмат кардем. Ҳамсояҳо мо буданд. Ягон монеа, ягон чи проблема намебинам. Аммо ҳаст инсонҳое, ки ана ҳамин чиз ба такя карда истода, агар рӯйрост, рӯйрост метарсанд. Рӯйрост миллатчигӣ мумкин нест, дар на дар қонун мумкин аст, на дар қонуни Парвардигор, на дар қонуни одамият. Аслаш одамизод бо се қонун агар зиндагонӣ кунад, зиндагиаш супер мешавад: қонуни давлат, конститутсия, қонуни Парвардигор, дин ва қонуни инсоният. Се қонун ҳаст дар ҳаёт, ки аз рӯи ҳамин агар амал кунед, агар ягон вақт шумо бой наметиҳед ягон чиза. О, ин миллатчигӣ, маҳалчигӣ на аз ҷиҳати қонуни Парвардигор, на аз ҷиҳати қонуни давлат, на аз ҷиҳати қонуни инсоният дуруст мегирад, аз ягон ҷиҳат дуруст намегирад. Ҳамин бобову аҷдоди ман агар аз киштӯдакам омадагӣ бошанду, имрӯз мана давлатам иҷозат додааст, қонун иҷозат додааст, ки дар ҳамин ҷо макон гир, маскан гир, зиндагӣ кун, озодона қатори дигар одамҳо гашту гузор кун, зиндагӣ кун, гап зан, ҳаёт бар, фаъолият бар, кората қонунӣ куну зиндагиата бар, нони ҳалол хӯр, дузӣ накун, ғаррӣ накун, тозӣ накун, о, мисол, як контрабанда нагузарон гуфта бошад агар, як каси дигар чӣ ҳақ дорад ман ин чиза манъ мекунад? Агар ҳамин замине, ки ман шиштам, агар замини додо очи ягон кас бошад, биёяд, факту далел ки исбот кунад, ҳамин ман тиям, хезам, равам ҳамин ҷа. Бад ягон кас ғайрати рӯйрост ин гапа гуфтан надорад, намёк метиҳад, ҳамчун мард нест. Мард одам гап мезанад. Баъд гуфтанатон мумкин аст, ки барои чи агар аз мардонагиву аз рӯйростгӯӣ гап мезанӣ, барои чи да худаш нагуфтӣ, инҷа гуфта истодӣ? Чор бор занг задам, гапаша вар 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 мезанад, мекушад телефона, телефони мана намебардорад. Ҳама чизаш дар дасти ман ҳаст, намебардорад. Дар куҷо гӯям? Гапа мо дар вай буд, гапа мо дар говкушӣ буд. Ман дар говкушӣ будам, кори шудагида говкушӣ будам, съёмка каросем, ман съёмка каросем, гов куштосем. Як чанд нафар, ҳафт кас, ҳашт нафар ҳамунҷо ҳастанд. Ҳам то омад, он вақто ман хеле нағз будам, охи амак мегуфтам. Ман даже амаки фало, ҳамин номи ҳамин одам аз ду қисм иборат аст. Ман на номаша мегӯям, на ягон хел адрес метиҳам, барое ки намехоҳам ин чизои худаш ҳамин одам гӯш мекунад, фаҳмида мегирад. Номаш аз ду қисм иборат аст, ки бисёриҳо то ними номаша ном мегиранд. Бисёри одам аст, ки то ними номаша ном мегирад, давомаша намегирад. Аммо ман амаки ҳамин фалон гуфта то охираша ном мегирифтам. Ҳатто ҳамин қадар меҳру муҳаббатам буд, ки ҳамин одам, мисол, ҳамин қадар дар хизмати мардумам бисёр ҷо миннатдорӣ кардагиам. Ҳатто дар наворо ҳаст, ки ҳамин одамо ман миннатдорӣ кардагиам. Хай, хуб, ҳамин говкушӣ ҳам даромад, омаду гуфт, ки э, ҳаминҷа омадам, ҳамин мошини Умеда дидам, настроением вайрон шуду, як гуфтам, гардам, баравам, як ха гуфтам, як даром шумоина бинам. Ту ҷура нарушение кардуси, гуфт тарифи ман. Гуфтам: чо карамак? Тӯи мардума тайёр карда наметӣ, ду маҳ шудааст, як тӯи тайёр не. Ба ин гапо ман гап назадам, хандида истодам. Хай, ман гуфтам, амак мешавад, хай, майлиш, гап не. Ман хе характера дорам, баъзе вақт аҳамият наметиҳам, бовар кунед, на шу хелам дар дига ҷо. Хай, табассум карда истодам, гап назадам. Ин одам дидае, ки ман гап назадам, баъд уже худо додагӣ дия, баъд худо додагӣ не, ки ман вая шӯхӣ принимать кардам. Чи хе як кас хай шӯхӣ мекунад, ноз мекунад, вай мекунад, хай кун, ҳеҷ гап не, хай, гап назадам. Баъд буд, ки дар як ҷои дигар бо ҳамин гап шуд, бо ҳамин гапа зад дар даруни омма. Ин одам як характер дорад, ки ҳамин дурни омма ба гапзание нағз мебинад, дурни омма ба ҳамин ҳуйдо ҳуйдое нағз мебинад. Бо дар дуни омма ҳамин гапа зад, ҳамин хеле гуфт: ҳамин ту дер тайёр мекунӣ, мардум шикоят кард. Ман гуфтам: амак, охи свет нест, успеть намекунам, корам бисёр, наметавонам ҳамина. Ҳа, движок гир, гуфт. Ман одам движок мегирам, ман якта тоя 2 рӯз, 3 рӯз монтаж мекунам. Як движок дар як соат 1 литр бензин мехӯрад, дар 10 соат 10 литр мехӯрад. О, ман дар ин 3 рӯз фақат дар заправщик кор мекунам. Тӯйдора як суми дига қимат мегӯям, малол мерасад. Ҳамин чиза ҳамин хел карда фаҳмондам, чӣ хеле ки ҳаст. Ҳе, ту нонхӯр бояд ҳисобуши ёвӣ, гуфта, бо як хоида сар дод. Уже камтар крышаем рафт, камтар рафту не, ки ҳамунҷаам гап назадам, аҳамият надодам. Хай, кору бори зиндагӣ рафтан гирифт. Як рӯз буд, ки як тӯйдор мана зан зада, заказ кардагӣ буд, заказ кардагӣ буд. Бечора вай бародар, ёвар, дӯст, салому алейк, қӯшмақӯлтоқ, нағз будем. Баъд буд, ки пагоҳеш ман бояд ки рафта наворгирия сар мекардам, ки ман телефон кард, телефон кард: акоҷон, илтимос, як гап гӯм, малол нарасад. Чӣ гап, дӯстам? Гап занед, ягон проблема нест, гап занед. Хай, ягон вай бошад, гап мезанем. Хиҷолат, марда хиҷолат. Ҳамун одам гуфтост ки, яку ҳамун раиси маҳалла гуфтост ки, ту да ҳамин наворгирӣ Умеда ҷиғ намезанӣ. Кия гуфтӣ Умеда? Умеда ҷиғ намезанӣ. Агар Умеда ҷиғ зани, агар ман намерам туяд. Ин одам дар хиҷолат ки, мисол, чӣ хел раиси маҳалла намебиёд, чӣ хел намебиёд, мардум чӣ мегӯяд мана? Хай, дигар, мисол, ин Умеда камерагирӣ нагӯем, агар дигар камерачӣ ҳаст, аммо агар раиси маҳалла набиёд, дигар раиси маҳалла инҷа нест ку, дар як маҳалла як раис мешавад. Мардум чӣ мегӯяд мана? Механдад. Тӯи ҳамаи рафта, мисол, саришта мекунад, тӯи мана наомад мегӯяд, механдад, ҳисобаш гум мешавад ҳами одам. Ё ман телефон кара, узр пурсид. Ман вақто ки ҳамин гапе ки фаҳмидам, баъд да калем зад ки вай мардак да он вақти говкушӣ ман ба ҷиддӣ гап задагӣ будааст, ман ба беасос гап задагӣ набудааст, гап доштааст ман ба ю ман беаҳамиятӣ кардагӣ будагим. О, ман гуфтам ки, бародар, сабабаша напурсидӣ? Охи ман да ҳамон одам чӣ кор кардагим, чӣ халал расонида будагим, ман чӣ номаъқулӣ карда будагим, ки ҳам одам хе кардааст, намедонам. Ва ман вай одам пурсидам, иҷозат пурсидам ки, бародар, оё иҷозат ҳаст, ки ман ҳамон одама занг занаму, агар не мегуфт, ман зангам намезадам, занг занаму пурсам ки ҳамон одам ҳамин хе гуфтосу, чӣ ба ту ҳамин хе кардӣ? Гуфт ки ҳа, худаш ҳамон одам, худаш, худи ҳамон раиси маҳалла дар ҳамин тӯйдор гуфтааст ки ҳа, агар пурсида, гӯ ки фалончӣ гуфт, тамом, равад корша бинад, ман гуфтам гуфтагӣ, дия, ман гуфтагӣ, фаҳмидед? Шуд, гуфтам, гап нест, қабул. Шиштам, да андеша ғалтидам, рости гап, андеша ба ғалтидам. Гуфтам, да худаш занг занам, як чизи конфликтнок, ҳамин хеле чиз аст ки занг мезанед, шумо якта мегӯед ва якта мегӯяд, мешавад як ғурбат, як разбор. Ин чизи аниқ ку да фарзанди калони ҳамин одам, одам мефаҳмидагӣ. Дар ҳақиқат ду бор, се бор занг задам ва одам дар сари замин кор карда будааст, телефонро набарошт. Ба фарзанди аз ҳама хурдӣ занг задам, гашта бардошт, салом алейк кардем, пурсупош кардем, мо акои ука, ягон проблема нест. Ман гуфтам, бародар, ҳамин падари шумо ҳамин хе корро карден, ҳамин хе гуфтен, ҳамина чӣ хе кунем, чӣ сабаб бошад? Ман нафаҳмидам, ҳеҷ чи нафаҳмидосем. Сабаби аз тарафи ман чӣ камбудия, ман нафаҳмидосем, ба ғайр аз оне ки ман тӯи мардума дер тайёр карда метиҳам, ки инам сабаб шудан наметавонад ки як кас садди роҳи ман шавад. Ман вай одам гуфтам ки охи, дадетона гӯед, чӣ ба ҳамин хе карден? Охи доред, охи дадетона гӯед, хе накунанд. Моне ман ризқу рӯзӣ фарзандомин, ман, мисол, корам ҳамин, ман дигар ба ғайр аз ин дузӣ кардан наметавонам, ғоратгарӣ кардан наметавонам, мошенникӣ карда пул кор кардан наметавонам. Ҳамина гӯед ки чӣ гап. Ва одам гуфт ки, ако, ман ин чизои ҳаққи дадем гуфтан надораму, не ки ман як чиза медонам, гуфт ки дадем бесабаб ягон гапа намегӯн. Хай, майли, хуб, гуфтам. Гуфт ки аком ба як бор занг занед, аком медонанд. Не ки ҳамун бесабаб як чиза намегӯн гуфтани ҳамин одам ман ба бад расид, чӣ ба ки бо айб дар гардани ман омада фуромад, де ҳоле сабаб аниқ не. Не ки ва одам гуфт ки дадем, ман медонам ки бесабаб ягон гапа намегӯн ки гуфт, ман гуфтам, значит, айби ман будааст, не ки. Хоб, ба бародари калонӣ бо як бори дигар занг задем ва одам бардошт. Бовар кунед, ҳамин таи ним соат мо гап задем, 27 минут, 28 минут ҳаминҷа ҳаст, гап задем. Ман гуфтам, сабабаш чӣ бошад, ҳамин додои шумо ҳамин корро каросен? Гуфтам. Гуфт ки ман сабабаш медонам, бисёр мардум омада шикоят карост, гуфт ки Умед тӯёме дер буровардост, оин 2 маҳ шудагӣ, 3 маҳ шудагӣ набуровардост, гуфта мардум омада шикоят каросен, гуфт. Ҳамин охири хулоси гап ҳамин хел шуд. Ба ман як савол додам, гуфтам, ако, ҳамин ба фикру ақидаи шумо, ҳамин раиси маҳаллая кораш чӣ ки камерачи тӯи тӯйдора дер тайёр мекунад ё тез тайёр мекунад? Чӣ кор дорад ҳамин ба фикри шумо? Ва одам гуфт ки инаша ман намедонам, не ки, гуфт, инаша гуфт, худотон ҳал кунетон. Гуфтам, раҳмат, зинда бошед. Бо ҳамин мо дӯстона, бародарона хайру хуш кардем. Телефонро куштам, ман ба худи ин одам занг задам. Уже ман назди фарзандои ман, худи ҳамин одам фарзандош сахт эҳтиром ки мекардам, дути дигар фарзандашам сахт эҳтиром мекунам, аммо рақамҳои оно да ман набуд. Баъд гирифтам, занг задам. Ман шинохтед? Гуфтанд ки ҳа, шинохтам, гап зан. Гуфтам, халал намерасонам? Аввал гуфтанд ки, аввал гуфт ки ман ҳозир ким чикор кардосему, дастам банду, вай ман холӣ шавам, занг мезанам. Гуфтам, хуб. Шояд ки ҳамин ҷои гапи масъала как чалачулпа шавад, зеро ки ман батареяи камерам тамом шуд, батарея алиш кардам, шояд ки камкак гап да ёдам буромад, чи хеле шуд. Хулоса, ҳамин хел гуфтам одам. Ман гуфт ки ман бегоҳ занг мезанам худам. Хуб, гуфтам. Не ки ҳамин то ба бегоҳ дар худам намеғунҷам, ҳамин дилам ғулғула кардост ки ҳамин марда ки ман сабабаша пурсам ки чӣ ҳақ дорад ки садди роҳи тӯйдори ман мегирифтагӣ шавад. Хуб, гуфтам. Бегоҳ занг назад. Рӯзона ваъда кард ки ман то бегоҳ занг мезанам, занг назад. Ғайри шаб шуд, занг задам. Ҳамту бардошту пас пас гуфт ки ман да як ҷо худоӣ баю. Дурӯғ намедонам, ку дурӯғ бе дурӯғаша нагӯям, ку ҳамин ростми дурӯғми. Ман дар худоию ман буром занг мезанам. Гуфтам хуб, қабул. Буроди мардак занг мезанад, занг назад. Буром ман то ними шаба ман шиштам, то 2 шаба монтаж карда шиштам, улоқ занг назад. Шаб хор рафтем, саҳар шуд, саҳар занг назад, рӯз шуд, занг назад. Баъд ман як навор карда будам, ки савол додам барои аудитория, ки вай ҳамин ваколати раиси маҳалла аз чӣ иборат аст, зеро ки ман нафаҳмидам, ки чӣ ҳақ дорад раиси маҳалла, ки ҳамин рафт 3 кас 4 кас, агар тасаввур кардем, як шикоята кард, мана даъват накарда, аз назди ман нагузашта, ҳамин як хулоси аниқа набуроварда, прямой дар дуни мардум агитатсия уже. Ҳо, ин тӯйдора занг мезанам, мегӯям ту умеда заказ намекунӣ, вай тӯйдора занг мезанам, мегӯям ту умеда заказ намекунӣ, агар кунӣ ман тӯй намемонам, ман бошам умед тӯй ба навор гирад. Ин хеле мумкин не, аслашба аслашба ин чиз мумкин не. Ҳар як чиз чорчӯби худаша дорад, ҳар як кор қоида дорад, равиш дорад. Ин хеле мумкин не. Ҳамин як кас рафт шикоят кард, ҳозир ягон кас биёд мана гӯяд, ки фалон ҳамсоя тӯй ҳақорат кард, белу каланд рафта да фарқ сараш намезанам ку охи. Ҳамихе аст, мефаҳмам, мепурсам, ҷиғ мезанам, пешаш мерам, мегӯям ҳамихе бародар, ҳамихе гап будааст. Баъд як хулоса мебиём дия. Наход ки ҳамин як кас ким чӣ гуфт, ман равам хонааш алоб сарти ҳами чо кунам. Ихе мумкин не да ягон ҷо. Ман вақте ки пурсидам, хай мардум фикраш худаша гуфт, яктанимта бо ҳамун фикру худаша гуфт, ки ин хел он хел. Бо ман рафта аз баъзе одамои дигарам пурсидам ин чиза. Баъд одам навора тамошо кардагӣ барои ман занг зад. Ин кори гуфтосагӣ ман аз як лаб шуда истодааст, ягон хел сохтаю сохтакорӣ нест. Вақте ки занг зад, биёед барои дурӯғ набуданаш ҳамин суҳбатҳомо ман як бор гӯш карда гӯш карда пеш пеш да шумо гӯям. Ҳозир ман метавонам, ки баланд монам, шумо гӯш кунед, аммо агар овозашо монам, шумо мешиносед, барои ман ҳамин чиз маъқул нест. Ман маҷбур шудам, ки инҷа баромада гуфта истодам. Барои чи? Агар ҳамин одам мана гӯш мекард, агар фарзандошам мисол ҳамин дил барои таскини дили ман, ха ман додому мегӯям, ҳамин ҷим мешинад, дигар намекунад, хай кун як хатогӣ шудааст, ё як мисол як забон меёфтем, агар ман инҷа баромада ин гапа намегуфтам. Агар худаш мана як бор гӯш мекард, агар ман ин чиза баромада инҷа намегуфтам, ягон вақт. Ягон вақт ман инҷа баромада намегуфтам ин гапа. Аз сабаби оне ки вай гӯш накард ва ҳам дар пишти ман дӯғ зада гаштааст, ҳаёти мана таҳдид карда гаштааст. Ҳоле вай мана бояд ба кун шинонад, ҳоле вай мана бояд ки намонад. Ба ҳамин хотир ман инҷа баромада гуфтам, ки агар ман рафту аз хати радар ғайб зада монам нохост, ин наворо истад, ки як марду номард, як дӯсту душмани ман, як бародару ёвари мане, ки дар паси ман вай ганда карда гаштааст, гӯш кунад, фаҳмад ва донад, ки чӣ ҳолат шуду чӣ гап шуд. Ана мақсади наворкунии ман дар чи аст. Не ки агар мақсади ман ва одама бадном кардан бошад, агар ман бефакту далел гап мезадам, вар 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 гап мезадам, мегузаштам, мерафтам. Не ки ман ба факту далел гап мезанам. Ман ҳозир метавонистам, ки ин голоса шумо беамонам гӯш кунед, аммо шумо мешиносед, нағз намешавад барои ҳамун ҳурмати наслҳои ояндааш, барои набераҳош, барои абераҳош, барои фарзандош, барои ҳурмати гузаштаҳош. Ман намехоҳам, ки ҳамин чиза мисол ба дараҷаи оле шантаж кардӣ. Шантаж кори нағз нест аслаш. Ҳозир ҳар як суҳбат аз рӯи ҳамин овози худаш ман да шумо шарҳ метиҳам, тамом. Дигар ягон чизи дигар не. Хоб, ҳозир ман ҳамун асоси вай гуфтоса будам ку, ки маҳалчигию миллатчигӣ. Ана ҳамин як гурӯҳ одамое ҳастанд, ки ана ҳамун инсонҳое, ки дар вақташ ҳамун бобоҳошам, худи ҳамун бобошам рӯз намедод, яхе одам аз ҳамун дигар деҳаҳо омада дар ҳамин ҷо дар ин чандин соло, вақте ки ин одамҳои гапзан набуд, уно омадагӣ де аслаш. Вай буду набуд ба гап намерад, ин замини парвардигор аст. Давлат ҷудо карда додааст, қонунӣ вай карда додааст, онда штам мегиред, тамоми ягон ҷои вай надорад. Ҳатто мактабҳову деҳаҳое ҳаст, ки аз як чанд деҳа омада дар як мактаб, дар як сим шишта муросо карда имрӯз омада хондосен. Ин ҳоло ки даври қадим омадагиаш як тараф. О куҷо маҳалчигӣ мекунӣ? Куҷо миллатчигӣ мекунӣ? Одаме ки маҳалчию миллатчӣ рӯйрост мекунад, рӯйрост мекунад, як бор ҷавобгар шавад, дигар дар ҳаёташ намекунад. Тарсончак. Се дона ҳаме одаме аз дигар ҷо омадагӣ ту гуфта ном мегирифтен, беэҳтиромӣ карда ту мегуфтен, дигараш бо гузашта равад, агар раҳмати фалончию раҳмати кимчи кимчи будааст. То тушбераи хом шумурдагӣ. Хоб. Хоб, ин одам ҳаминҷа ҳозир ман овози ҳамун зангзадагӣ ҳамун одамо гӯш карда шумо ки гап задосем. Ҳозир шояд ки шумо фикр кунед, ки ман чизе ки гӯш карда истодам, вае не, ба шумо дигар чиза гуфта истодам, не ки агар лозим шавад, мана дар дастам ҳаст, ягон проблема нест. Айнан аз рӯи ҳамин ман навор кардам, ба ҳамин наворам ман ҷавоб медиҳам. Ин одам мана гуфтааст, ки телефон карда, ки туя ман саҳарӣ хеста дар ҳамун навората дар ютуб дидам. Ман дар ютуб оддӣ савол додагӣ, ки ҳамин ваколати раиси маҳалла чи аст. Мақсади ман аз ҳамун саволам чи аст, ки охи ин одам ҳаққа надорад. Ман қонунан вақте ки фаъолият мекунам, вақте ки нону даҳанам аз ҳамин ҷиҳат аст, агар ман кити худаш гапам гурезад, тасаввур кардем, ин ҳаққа надорад тӯйдора гӯяд, ки садди роҳи кори ман шавад. Тӯйдора гӯяд, ки ту фалончия заказ намекунӣ, гуфтам ҳаққаш нест ин одама. Асоснок бошад, ҳо, вақте ки ман аз доираи одоб набурам, вақте ки хиёнат накунам дар тӯйдор, ягон дуз набошам, о мисол ман тӯйдора грузид накунам, дӯғ зада тӯяша гирифтагӣ набошам, овай нони даҳани ман аст, закази ман аст, ва чӣ ҳақ доштааст, ки раву дугӯяд, ки ту ҳамина заказ намекунӣ? Вай давраҳое ки пеш буд, он солҳо давлат тараққӣ кардагӣ набуд, пеш қадима дар назар дорам, давраҳои мактаби кӯҳная. Ҳамун вақтҳо раиси маҳалла аз ҷои ҳама кор мекард ва он вақтҳо раиси маҳаллаи оқсаққол мегуфтанд. Оқсаққол гуфтагиаш ҳамин, ки саққолаш риш, оқаш сафед гуфтагӣ гап. Ана ҳамун оқсаққол одами мӯйсафед гуфтагӣ гап. Ана ҳамун мӯйсафеди қишлоқа якташа интихоб мекарданд ҳамчун як калонсоли деҳа. Ин нақлӯи мо дар бисёр деҳаҳо фаҳмидагӣ, бисёр қишлоқҳо ман чақ мезанам дар бораи таърихҳошо ин чиза ҳаст. Ҳамин оқсаққол мегӯянд, ҳамин бисёр проблемаҳои қишлоқа ҳал мекардагӣ ҳавай будагӣ. Қозиам ҳавай будагӣ, мисол ман ин участковоям ҳавай будагӣ, раиси маҳаллаям ҳавай будагӣ, короче духтурам ҳамеш ҳавай будагӣ, дия? Ҳамин ҳама проблема ҳавай ҳал мекардагӣ. Ин одам аз сабаби оне ки ҳамин аз наслҳои ҳамин хел одамо омадагӣ, ина падарашам ҳамон вақташ мӯйсафед, худо ҷошона ҷаннат кунад, одами хуб будагӣ, ана ҳамин хел раиси маҳалла будагӣ ҳамон одамам. Ин одам фарзандаш раиси маҳалла шудагӣ, ягон ҷои ваш нест, претензияш нест. Ман гуфтам, ки агар дуюмбора ҳам агар интихоби раиси маҳалла шавад, дар ҳамин ҳолате ки ман китеш муросо мазеш не, бо ҳамина интихоб мекунам, зеро ки дар ин гирду атроф ин бар ин одами саришта мекардагӣ нест дар раиси маҳаллагӣ. Ин масъала ба ягон ҷои гапу гузораш нест. Аммо ин одам фикру ақидааш ҳамон ақидаи оқсаққолои пештара. Охе гап дар куҷо ҳаст? Наход раиси маҳалла дар камазистам қӯшӣ шавад, дар камерачиам қӯшӣ шавад, дар раққосиам қӯшӣ шавад, дар давраи бача буронда рақс карданашам қӯшӣ шавад. Дар ҳамин ҷа як хешу табор тӯй кардагӣ, ҳамин бачи амаки худи ман, живой одам зинда дар Россия аст. Ҳамин рақс кунам гуфта бурондам, як шапалоқ задагӣ. Буро гуфтагӣ давраи холӣ кун, ва гуфтагӣ ки ман рақс мекунам, ҳамин шапалоқ кити задагӣ, ҳамин лабиро сипсур шудагӣ. Дар куҷо аз ин ягон ин шефигарӣ ми, ин зӯригарӣ ми, чӣ? Ин дар куҷо навистагӣ ҳамин хел қонун, ҳамин хел гап? Ки ҳамин раиси маҳалла чӣ коре хоҳад карданаш дар кор? Ин хел гап дар ягон ҷо нест. Хоб, мана гуфтост, ки мақомотҳои дахлдор ҳаст, гуфтост, ана ҳамунҷо раву ту пурс, гуфтост, як бор, ки ваколати раиси маҳалла аз чӣ иборат аст. Оно нагӯяд агар, гуфтост, ба пеши ман биё, гуфтост, ман туба культур накарда ҷавоб метиҳам. Ин культур неш, ин хел не ки мана ҳурмат накардост, ман ба дӯғ задост мана. Ҳозир агар овозаш фаҳмед, агар нақс сарфа меред, ки мардак чӣ гуфтосу ман чӣ гуфтосем. Гуфтост, ки ба биё пеши ман, ман ту культур накарда худам мефаҳмонам, гуфтост. Ба ман ина гуфтам, ки бинам, ки чӣ гуфта мефаҳмонад, гуфта гуфтам, ки ман рафтам, ҳеч ки ҷавоб надод. Гуфтам, кани як культур накарда фаҳмонед, гуфтам, кани чӣ будааст вай раиси ваколати раиси маҳалла, наход ки дар ҳама кор қӯшиш шудан бошад. Кани бинем чӣ мегӯяд. Гуфтост, ки ин гапи телефонӣ не, ту як бор рӯбарӯ кити ман биё, гуфтост. Ба ман гуфтам, ки ин гапи дина вақт наёфтед, дина занг задам набароштед, вақт наёфтед. Дар тӯйхонае ки ҳамун шантаж кардаю мана ҳамун тӯй ҷудо кардагӣ буд, мо хизмат рафтем, гашта хизмати ҳам ту тавоқкишонӣ рафтем, дар онҷо вохӯрдем, ман гам назадам. Вай тӯйхона хони мардак, вай ман чӣ ҳақ дорам дар онҷо гам мезанам? Дар ҳамунҷо ҷои гап набуд, гуфтосем. Ман шумо бояд савол гуфтосем, шумо ба меяд савол ҳамин, ки ман гуфтосем, ки шумо ҳаққу ҳуқуқи тӯйдора фалончия заказ намекунӣ гуфта шарт мондана доред ми? Ҳа, мегӯяд, дорам, дорам. Чиста ҳамин бар ин гап дӯст. О, правильно, дорам, дорам, гуфтост. Ман гуфтам, хуб, а кадом ҷиҳат? Ин гапи ман туғри аст. Ин вақте ки ман дорам ки гуфт, ман гуфтам аз кадом ҷиҳат доред шумо? Гуфтам он вақт ҳоли шумо гардозем. Ин барномаем тамом шуд, ман дигар шумо намегӯям туя. Фаҳмида гир ин гапа. Гуфтааст ки дорам, ҳамин ман бошам, ту дар ҳамин минтақа съёмка намекунӣ. Гуфтааст ҳамин хеле дурӯғ зани гӯш кунед. Ман гуфтам а кадом ҷиҳат, дар дурни гапаш а кадом ҷиҳат гуфтаем ту бошага ман съёмка намекунам. Унҷо боли шумо бошадага ман съёмка намекунам гуфтаем. Сабабашо ту ба гӯмӣ гуфтааст. Ман гуфтам хоб. Қандата хӯр. Қандата хӯр. Гуфтааст ки ту вақташ ба гуфтааст мана тавалло мекардӣ ки омад ман рафта гӯё хони вай тавалло мекардагем ки ҳамин мардума гӯяд, ҳамин мардум гапи шумоя мегираду ман ин фалон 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 камерачиҳо будааст, ҳамин як дусета ном гирифтааст. Ман наз наякун просто ном яксада навор гирифтам. Ман ин фалон фалон одама мардума гӯяд заказ накунаду мана заказ кунад мегуфтагем. Мана сабабаш ҳамин будааст. Ман ина пурсидам ки охир сабаб дар чӣ ки шумо намемондагед ки тӯйдор мана заказ кунад? Сабабашо гӯ мегуфт, ман гуфтам гӯед. Сабабашо гуфтааст. Гуфтааст ки ту вақташ ба омада мана тавалло мекардӣ ки мардума гӯяд фалон фалон чия нагӯду мана гӯд будааст. Ҳамин чиз сабаб шуда метонистааст ки ман ҳамин рафта пеши садди роҳи кори ман шавад будааст. Зӯри катӣ. Хуб, ин гап дурӯғи маҳз. Ма инҷа қасам хӯрдагӣ, ман қасамам мемонам. Ман қасам хӯрдам ки инҷа бу ки қасами ҷавр хӯрдам дея ки агар ман як шумо ба не, умуман дигар одам баям, ҳамин умумӣ агар ҳамин гапа ман дар ягон одам агар гуфта бошам, агар мана худо занад, ман аз се бачаи монам гуфта қасам хӯрдагем. Қасам хӯрдосем инҷа ба. Барои он ки ман ин гапи ахмақе ягон кас ба на гуфтагем, на мегӯям худо хоҳад. Ризқ аз тарафи Парвардигор. Хаб биё ки ана мана ту ба ҷавоб, биё ки ту мана мисол камера чӣ кардӣ? Ту устоям ту кардими? Кришаям ту задана ёд додими? Сантехникиам ту ёд додими? Электрикиам ту ёд додими? Шофёриам ту ёд додими? Сварщикиам ту ёд додими? Ҳама ҳамина ту ёд дода будаги денеки даман. Иношам дор мон набошад, ҳамин осмона сахте дар ҳамин мағзи сарам фурод набошад, ҷим гардам бад ман. Ин гапа бинане. Ин гап гуфтад мумкин 5-6 сола пеш бошад. Ман гуфтам ки ман 100 сол пеш ҳамин гапа он газ нагуфтагем. Ман да ёд дорам ки ин хеле характера надорам ман худам. Хаб биё ман ҳамин ба гуфтам. Ки ба ягон киси дигар ба ҳамин гапа гуфтам? Ки ба гуфтам? Ҳеҷ ки ба ман ин гапа нагуфтагем. Ман гуфтааст ки бояд дигар мисол овард. Ага дуюм сабабашо гуфтааст. Гуфтааст ки вақте ки ман да ту гуфтам ки дар тӯи кадом одам ман гуфта будааст ки Умедҷон, о ҳамин тӯи моён кай тайёр мешавад? Ой ду маҳ шуд гуфтам ба ту да ман чӣ ҷавоб додӣ гуфтааст. Ҷавоби ман чӣ буд? Ҷавоби ман ҳамин буд ки моҳи Рамазон мешавад ҳоле. Ана ҳамин буд ҷавоби ман. Ин ҳамин чиза бад гирифтаги дилба хусумат пайдо шудаги. Фаҳмидед? Мана дуюм сабабашо худаш гуфтааст ки ман вақте ки ту ба гуфтам ки Умедҷон, ой тӯи моён ҳамин фалон вақт шуд, кай тайёр мешавад? Ту да ман чӣ гуфтӣ? Гуфта да ман савол додааст. Ва ман гуфтам ки ман саволаш ба ҷавоб надодаму гуфтам ки инҷа гуфтаем ки ҳамин саволи шумо ба ман чӣ ҷавоб додагӣ буданам дар кор ки шумо ҳамин кор кардан ба ҳақ пайдо кунед. На самом деле тӯёрӣ. Агар ман мегуфтам ки туя кора чӣ кай тайёр мешавад гӯмам, мисол агар бефаросат бошам ё маст бошам, ман наменӯшам, просто гуфтозем. Ё маст бошам, ё девона бошам, ё асабӣ бошам ҳамон вақт, ё барқаст агар бошаму гӯм ки кори ту чӣ кай тайёр мешавад, гӯмам ки ин одам ҳаққи ин хел рафта пеши сатҳи роҳи кори ман шуданаш наметавонад. Ин кора. Барои ин ки вай гапи шахси мо мешавад. Ане ки кори ман фаъолияти ман мешавад. Ин чӣ хеле ҳақ доштааст ки ман давай як гап ҷавоб тем, мегӯям брод мардума гӯяд ки ту вай намегӯӣ. Вай намегӯяш сару калеша хӯра ҳеҷ гап нест. Ман ризқам пур дига зиёзак аст. Просто дар дуни мардум мана ганда карда, ин ту гуфта, вай ту гуфта, манам хекара гаштааст, дия. Фаҳмидед? Ин хиёл мекунад одамо дамода ман намегӯяд ми. Одами аниқе аниқ омада мегӯяд ин чиза. Ман гуфтам ки чизе ки гуфта бошам, ба чӣ ҳақ доред ки шумо ин гапҳои гуфта гаштага? Ин ба ғайр аз ин тӯйдор бо дига тӯйдорам ҳамин хекадаги, не одам. Боз бинем чӣ ҷавоб додааст. Ҳақ дорам гуфтааст. Бо як сабаби дигааше гуфтааст ози одам. Як сабаби дигааш ҳамин будааст ки ин гуфтааст ки ман ҳамин гапа гуфтааст, аз пеши худам намегӯям гуфтааст. Ин гап фикри мардум гуфтааст. Бисёр одам омада гуфтааст дар ман шикоят кардааст ки раис ҳамин бача аҳад гузарондааст. Гуфтост, гӯё ки мардум рафта шикоят карда бошанд, ки раис ҳамин бача ҳад гузарондааст, тӯёмо дер тайёр шудааст, гуфтоса бошанд. Я ҳозир ман давомшам мегӯям. Хуб, кадом одам шикоят кардааст, ки ҳамин дар минтақаи мо келино бисёреш фасоншавӣ шаҳр мерад, домод аз паси келин мерад, баъди тайёршудагиашо мегирад, шаҳра чағ мезанонему баъд гирифта мебием. Де бисёр наворбардоро ҳозира замон мо аслаш ҳамин корро қадар надорем, гапа тӯғреш. Бисёр наворбардоро ҳамин келину домод, худатон роликҳои мана дидагӣ, тӯётон ман хизмат кардагӣ, шумо мана дидагӣ, кадрома дидагӣ. Ҳамин бисёр наворбардоро романтичный корҳое бисёр мекунанд. Домод дар миёни келин меқапад, келин калеша дар бағали домод мемонад, дар кифти домод мемонад. Ҳатто ман тӯе дидагӣ ҳастам, ки камерачи амр кардагӣ аст, дигар камерачи домод дар пешони келин муччӣ кардагӣ. Ман даже як барномаам дорам, ки гуфтагиам, ки ҳамин ҷоги келини домода наворгириаш кори хато аст, аз сабабе ки вай чизи маҳрамона, акои келин мебинад, додош мебинад, ҷиянаш мебинад, додараш мебинад, ҳамун чиз мумкин не. Гуфтам, ман гуфтагӣ ҳастам, дар навором ҳаст, дар дуня ҳамин канали ман. Ҳамин чиз аз ҷиҳати маҳрамона, аз ҷиҳати камакак мисол як одоб, ахлоқ, чорчӯбаи нигаҳ доштан дар кор, гуфтам, ман гап задагӣ. Ин кадом одам омда гуфта, ки Умед келину домоду шаҳр мебарад, келина дар бағили домод мемонад, хоб мемонад, сурат мегирад, домод дар бағили келин. Якумаш ин ки мо ин корро намекунем, дуюмаш ин ки агар кунем, ба хоҳишу дархости худи ҳамун келину домод мешавад ин чиз. Як хел келину домод ҳаст, ки мегӯяд, ки ако, мана сурат нагир, мо сурат намегирем. Даже дар дасти ман ваи болонба коробка коробка диск дорам, 3000, 4000-та диск дорам. Ҳатто ҳамун тӯёи фарзандое, ки мо дар хона рафтему съёмка кардем, ҳамеш дар ҳамин дасти ман ҳаст, соле ҳаме ҳавай ҳаст. Мақсади гапам чи аст? Тӯёе ҳаст, ки домод мана амр кардагӣ, ки ако, ману келин вообще нағалтем, ягон ҷои ҳамун тӯё ба келину домод нест, барое ки амри вай да ман, мисол, чӣ гӯям, охе, гуфти вай да ман раво. Домоде агар бошад, ки келинешон кунаду сурат гир, гӯяд, ман сурат мегирам, ман вазифаем суратгирӣ. Вай гӯдага ба айби ман чӣ? Ба мерад да доду очаш намефурад, доду очаш мерад пеши ту шикоят мекунад. Ту мегири, мани ҷиғ назада, ягон чи мисол маслиҳат накарда, рӯбарӯ накарда, ҳамун чиза аниқ накарда, мебурои, ба дар дуни мардум ҳуйдо ҳуйдо карда мегардӣ. Дар куҷо фаҳмидӣ ин хе гапа? Ту дар куҷо фаҳмидӣ? Нест ин хе гап дар ягон ҷо. Хуб, ин ҳаме хе шудагӣ. Дуюм сабабаш гӯё ки ҳамин будааст, гӯё ки ҳамин будааст, ки ман гӯё ки одобу ахлоқи ҳамин келину домодоя вайрон кароса будагим. Гуфтам ку, любой касе тӯяш дар дасти ман меистад. Ҳозира замон ба флешка ба гузаштагӣ бошемам, ки барои эҳтиёт баъзе баъзе чизое, ки мисол мо мехоҳем, ки худамо ба исбот карда монем, дар дастомо меистад, дар дастомо меистад. Ҳамин тамоми ҳама одаме, ки рафт дар ту шикоят кард, биёр, ҳамин кити ман рӯбарӯ кун, ҳамин гапам мезанам худаш кити худам. Ҳамин домод гуфта бошад, мо гирифтагӣ, нагуфта бошад, мо нагирифтагӣ. Мо гирифта бошам, пурсидагӣ, ҳо гуфта бошад, гирифтагӣ, не гуфта бошад, накарагӣ ҳамин кора. Ҳазорон ҳазор тӯе ҳаст, ки ман не гуфтагиаш ба карагӣ нестам ҳамин кора. Мана ҳамин тамошобино дидост. Ҳамин одаме, ки нагир мана сурат мегӯяд, намегирем, мо чақ дорем, ве сурат мегирем дар дуни тӯй. Худаш ба гардан гирифтааст, ки ман дар тӯи ким ки дар ту рӯ ба рӯ гуфтам, ан гуфтааст. Хай, гуфт, не ки ман ве шӯхӣ принимать кардам. Ман ве ҳамту як хай амакам гуфтааст, як гуфтааст, мондааст, гуфта принимать карда, вообще гап назадам. Ин одам гап назадагӣ мана дидагию мана муттаҳам хиёл кардагӣ. Ин ҳами хиёл кардагӣ, ки ин сувор шудан иҷозат бошад ин умеда. Ҳозир худаш ба даҳани худаш гардан гирифта гуфтааст, ки ба ғайр аз ин тӯе, ки ман дар назар дорам, тӯи як одами дигарам ман карам гуфтааст. Ҳамин як одами дигарам ман ва як одам, ягон киса заказ аш ман зор нестам, мана дуруст фаҳметон. Пур пур тӯй, пур пур заказ, э тӯй нашавад, бо устогӣ аст, мардум як хеле очирад истодааст, шкафи мана сохта те гуфта. Ҳамин шкафсозиам ҳамин да ман ёд дода бошад ми? Ҳамина рафта ман тавалло карда бошам, ким кен нагӯ, мана гӯ гуфта. Ман хеле очирад истодааст. Ҳозир иҷозат тия, ба худо, чор тарафи Тоҷикистон заказ, ҳамин ҷир ҷир телефон мекунанд, илтимос мекунанд, немегӯям ман. Гуфтааст, ки ман тӯи ким ки дигарам ман карда будам гуфтааст. Ҳаваям ман гуфтам, ки Умеда намегӯӣ, фалончие мегӯӣ гуфта. Одами ҳуҷҷатдора намегӯӣ, ман ҳуҷҷат дорам намегуфтасу як бародари худам оваям, ман просто намехоҳам зарарам расад, лекин реально надорад ҳама одам ҳуҷҷат. Ямехе мумкин мем, категорически мумкин не. Хиёли ман ба рафта садди кори соҳиб ман патент кардагӣ, ки нон хӯрам. Ман аз ин одам гуфтааст, ки ҳозир давом дорад, ман гап мезанам ҳозир. Хулоси гап ҳамин, ки гуфт, ба гардан гирифтааст худаш, ки ман як тӯи ин не, дигара касам фалончиам ман гуфтам, накун, нагир гуфта, ҳамин Умеда нагӯ гуфта гуфтааст. Ин тӯйдори дуюмангӣ рафтсу гуфтааст ки раис чикор кунем, я дусета калу кӯра ҷиғ занем, калу кӯр гуфта гап задост одами капа калон. Дусета калу кӯра ҷиғ занем будусу ҳамин корро гузаронем. Вай соҳиби тӯй напурсида ва худи раиси маҳалла гуфтааст ки ту камера ба кия гуфтӣ? Худаш гуфтааст, ин гапҳои худаш ин. Кия гуфтӣ? Ва одам гуфтааст ки хай Умеда. Ва гуфтааст ки Умеда намегӯӣ. Умеда намегӯӣ, ин фалонче мегӯӣ. Ва ин гуфтааст ки ман аллакай гуфтам вай мардака лафз кардам, охи нағз не, ин мисол нағз намешавад, мо пага мисол кӯча ба рӯбарӯ мезанем. Гуфтааст ки ҳамин агар гӯяга ман намерам туя. Умеда гуфтам съёмка набиёр гуфтааст. Ин гуфтааст ки худаш гуфтааст, гуфтааст ки Умеда намегӯӣ, ким ки ҳам фалончи дигара мегӯӣ гуфтааст. Умед равад гуфтасу фалончи ки гуфта одами калони ҳамин боломартабае гуфтааст. Мақсад акун ҳар каса мартабааш албатта бари худаш, не ки одаме ки дар инҷа непричом, я одаме ки инҷа вообще номаша ман нагирифтагиам, ягон вобастагӣ надорад ва одама одам фаҳмад ки ин хелин гуфтааст, намемонад ина. Гап бедаҳан, я даҳан нест, фаҳмед, пок пок чизе ки бурод гуфтааст ин одам. Гуфтааст ки дар тӯйдор худаш да ман нахрост, дар тӯйдор гуфтааст ки тӯята Умеда намегӯӣ, Умед раваду улоқ кати янаму фалончи бояд съёмка кара гарад гуфтааст. Ман гуфтам гуфтааст, ҳамин гапа. Худаш гуфтааст ки ман гуфтам ки Умеда намебиёрӣ, Умед раваду ҳамун фалончи одам кати улоқаи съёмка кара гарад гуфтааст. Ман ҳоли алҳол ина гӯш кардосем, ин даман варсохӣ хондост, я. Ким ки бой, ким ки кай буд, ким ки тӯй, ким ки кай буд. Ман ина гӯш кардосем, да. Ман дидам ки гапаш давом ёфт. Ман ина гуфтам ки гӯш кунед, гуфтам. Як гап. Ман гуфтам шумо пурра гӯш мекунам. Ин гапи ман ҳаст инҷа ба. Пурри ман шумо гӯш мекунам ба як шарт. Ҳамин гапи даркория занедам гӯш мекунам, нодаркориям занед маънеш гӯш мекунаму фақат як шарт дорам, не ки шумо мана гӯш мекунед гуфтам. Фаҳмидед? Ман чӣ гуфтам? Дар бораи як одам гап задост, дар бораи як тӯйдор, вай тӯйдора мо тӯяша акун имрӯз супоридем. Вай мардак димоғаш чоғ, миннатдор. Ҳамон одамое ки ин дар назар дорад ки пеши ин рафтану шикоят кардан ку, мо тӯи ҳаме ҳаваи уже имрӯз мо супурдагӣ. Ҳамин рӯз бадия супурдем аллакай. Ҳаме ҳамон мардак дар кӯча моро мебинад миннатдор. Ана ку ин мардака андеша накарда гап заданаша бинед ки мана мо ҳамон тӯйдоро ки нақш шудем рафтем. Мо супур дерми тезми супуридем ана тӯя. Наз мо хушмақултуқ дар кӯча салому алейк мо ҳозир. Дар бай ҳамин монд. Беачия беандеша гап задана. А беандеша ӯла накарда. Ин бояд ки вақте ки ҳамин мардум шикоят ки кард, ҳамчун салоҳияти ҳамин мисол раиси маҳаллаш, ман гуфтозем ки мо дар киноҳо медидем, дар ҳамин дигар ҷоҳо мебинем ки раиси маҳалла ҷиғ мезанад ҳамин одами айбдора. Мегӯяд бародар, бори ту ҳамин шикоят шуда, чӣ гап, чӣ гуфтани гап ҳамин, ту чӣ фикр дорӣ ҳамин гап? Вай одам аввал гӯш мекунад, баъд ин одама гӯш мекунад, баъд дуяша ё тонад оштӣ меандозад, забон меёбонад, иғво намеандозад. Ин мардак нахт, ҳоле ман худам бехабар, соҳиби айб, ман гунаҳгор бехабар, ин дагун пушти ман калан задаю чок зада гаштааст дар киму ҷоҳо. Ин хел мумкин не. Э бародар, ин хел мумкин не. Фаҳмидӣ? Мумкин не ин хеле. Хоб, ман хеле гуфтозем. Ман пурра шумо гӯш мекунам, не ки шумо мана гӯш мекунед. Динанги бини, дина ду бор хай гуфта телефонро кушт, мақсад. Телефон кардам набарош гашта. Ин мана гуфтост ки ман туя гӯш кардани нестам гуфтост. Ин як гала гап зад, ман гӯш кардам, да. Дидам ки чӯти мана гӯшкунӣ надорад. Гапша буридам, ман гуфтам гӯш кунед. Ҳамин шумо майла чиқтара гап занед гуфтам. Баъд не ки шумо мана гӯш мекунед гуфтам. Ин мардак мана гуфтааст ки ман туя гӯш кардани нестам. Ман ҳамин хел шудааст, ози ҳамин гап. Ва ман дар ғазаб шудам. Ман гуфтам охи ҳам шумо ки мана ки гӯш накунед, ман вазифадор не ки шумоя гӯш кунам. Рост мегӯям, хуб мекунам, рост мегӯям. Ин ай мана гӯш накунад агар ман варсохи ина гӯш кара хом мерам, ин дар ма ким ки ким чи ким кадом як гапҳои дигарро гуфтааст, я. Ҳозир моҳ уже апрел даромдааст, ин гапи моҳи сентябр гап задааст ман ҳозир. Ким ки ким чи ким чи ким гуфта. Ман гуфтам майлаш ту гап зан, ман гӯш мекунам туя. Не ки ту мана гӯш мекунӣ. Не гуфта ту ман туя гӯш кардани не гуфтааст. А ту мана гӯш накунӣ, ман туя чӣ гӯш кунам набошад гуфтам ман. Гӯш накун мана набошад гуфтааст. Ман савол додосем. Ин як гапи зӯр шудагӣ буд. Вақте ки як рӯз ин пеш гап задем, вақте ки ман вақтам несту ин буд ин шуд гуфт, Охири гапаш ба ина бинед, аҷоиби кора. Охири гапаш ба гуфт ки гапат бошад, биё любое время гап мезанем, гуфту кушта буд телефона. Ин любое время гап мезанем, хеле ғурбат не, ҷанг не. Ҳамин гапи туғри оддӣ ки ти гуфти мардак, фаҳмидед? Гуфт ки ҳамин гапат бошад, биё гуфт рӯберӯ гап мезанем. Гуфт, гуфту кушт, телефон кардам набарош неки гашта. Анаку ин одам як мақсад дорад, як мақсад дорад. Ман хезам равам таги дари ин хона, дари хонаи одам. Ҳозир мумкин ҳам хеле фикр кароса бошад ки биё охи гап занем рӯберӯ. Ба фикри ин ки ман нарафтоса бошам да. Ақидаи одам чӣ хел? Ман хезам равам таги дарвозаи ин одам. Конфликт ки шуд, як кас як чиз мегӯяд, дуюм одам як чиз мегӯяд, мешавад ғурбат. Ғурбат ки шуд, ман як шпалоқ занад, ман характерашро медонам, да, зӯр шеф ин, фаҳмидед? Ман бачаи амакама задагӣ нахт ҳамин одам. Мисол мешавад гапҳомо мегурезад, ман бачаи нимҷон, ин ҷасадаш калон, да, мисол одам зӯр, хеле на самом деле, хай худо як кас ба қуввата зиёд метиҳад, як кас ба кам метиҳад, ҳамин хел як кас ба ақла зиёд метиҳад, як кас ба ақла кам метиҳад, ҳар кас ҳар хел панҷ панҷа баробар не, да, мисол. Таги дарвозаи ин равам, ин гапҳомо гурезад, ман як шпалоқ занад, ман дар ин нигоҳ, ман столба неку, ё ман девор неку ки еми задан гирам нигоҳ ришинам. Я санг аст, я бел аст, чок аст, гирам, агар занам, агар ман ҷавобгар мешам. Ман чӣ мешам? Ман хонаи ҳуҷум рафтагӣ ҳисоб мешам, дия? Аз рӯи қонун гирем агар. Барои ман беақл не. Ман нарафтам хонаи, ман гапам буд, занг задам, кушт телефона. Дурӯғ дуюм бор занг, ман дар худоӣ гуфт. Бо кушт. Ду бор мо шаб ин пеш занг зада гап задем, кушт телефона гап назада. О фарзандоша занг задам, айби додоша гардини ман паров, мисол парофта ғурбатам накарда бошадам ки серавно ман дилам ба кор накард, нагуфт ки ман додом мегӯям, хе намекунад, нагуфт. Мисол ман чикор кардам дар кор? Бо хонаи мерафтанам дар кор, ман хонаи намерам ягон вақт. Ин бояд гапаш бошад пеши ман. Ё даъват мекард, вақте ки ҷанг нашуда даъват мекард, ман мерафтам. Неки даъват накард ин одама мана. Ин просто ҳамин ду кас омадаги шикоят кардаги, ин мана туи навераша пурсидаги, ман ҳоли моҳи Рамазон мешавад гуфтаги, тамом, ин сар кардаги кора. Ин хеле мумкин не охи дар ягон ҷо. Ман гуфтам ки ман вазифадор нестам ки ман пеши шумо равам, мақсад даъват нашуда, ҳам ту ман хонаи як кас ғурбат намерам, ку ҷанҷол намерам, ку ба сари як каси дигар. Ва ким дар ҳамон ҷо ҳастми, нестми, як келинаш ми, як занаш ми, ман мумкин не хонаи як каси дигар равам, давай разбор, баъди разбор сар шудан ба пурсам. Ин гуфтааст ки манам вазифадор не пеши ту равам. О ту вазифадор не пеши ман биёй, ту мана даъват карам ба вазифадор ту не ки номером ҳаст ту ба. Не ки вазифадор ки ту мана даъват мекардӣ бояд. Даъват накардӣ ту. Не, агар ман бошам гуфтааст, ту дар ҳамин қишлоқ съёмка намекунӣ гуфтааст. Номи қишлоқе гирифтаасту съёмка намекунӣ гуфтааст. Фаҳмидед? Агар ман бошам гуфтааст, ту дар ҳамин съёмка намекунӣ. Ина чӣ хел фаҳмидан мумкин? Не, ҳамин чӣ хел ҳамин чиза фаҳмидан мумкин? Мардум мана қабул мекунад, ягон проблема байни ману клиент нашудааст. Ин мисол чӣ вай зӯрми чӣ ман нафаҳмидам ҳамин чиза. Мана ҳамин овози натури ини худи ҳамин одам. Гуфтааст ки агар ман бошам, ту дар ҳамин қишлоқ съёмка намекунӣ. Дӯғ задааст мана. Як чиз мегӯям дия, ҳамин бачаҳои ту, фарзандои ту барои ту азизми? Ҳамин манам бачаи як каси дигар. Мана дӯғ назан. Нарас ман ба. Ман ту нарасидагим, ман ту кордор нашудагим, ман фаъолияти ту ба фаъолияти туя боз надоштагим. Ҳамин нарасидагим, ин нарас ман ба. Чо мекунӣ ман ба расида ту? Саволтиам гуфтозем. Э худои, гуфтоз ки ман ҳозир ин гапҳомо пеш шумо шикоят накардосем. Ман просто отчёт додосем. Ки мардуме ки ман ба налат кардост, донад ки чӣ гапу чӣ кор. Ин одам незашто мана ганда карда гаштааст. Гуфтоз ки ман дигар қишлоқҳо биям, гуфтоз зӯрам мерасад ки туя садди роҳат шавам. Мақсад ман дастам мерасад ки мегӯям туя съёмка ҷиғ намезанад. Ин гапҳои ахмақин, ин гапҳои беақлӣ. Ман дар худи ҳамон қишлоқи худи ҳамин одам агар якта туя нагирам, агар ман ором намегирам, бовар кунед. Агар ягон хел таҳдидое ки кардоз, ягон кораи ноҷавонмардона агар рӯбарӯ нашавам, тӯҳмати ноҳақ, як чӣ хел гӯям, як зарби ноҷавонмардонае ки нигоднӣ шудан агар нагирам, танам сиҳат бошад, ҳамин фаъолияте ки кардоз, ҳамин дӯстом дар барам бошад ку, ман мегирам, худи ҳамин қишлоқ мегирам. Худи ҳамин қишлоқ ҳамин одам гуфтозиги ман навор мегирам. Гап бинед, гуфтоз ки ман қишлоқҳои дигар ҷоям дастам мерасад ки намемонам ки ту съёмка кунӣ. Гап бинед, ин ман гуфтам ки ман шумо якта савол диҳам, гуфтозем, ба гуфтоз ки вай риски он касе он кас кашида намегираду. Ман саволи наз дода будаги. Ҳамин Ҳозир шояд ки баъд аз тамошо кардани ин навор фарзандои ҳамин одам дар ғазаб шавад ва барои ман занг занад. Вақте ки дар ман занг заданӣ мешавед, одамое ки тарафгири ҳамин одам дар назар дорам, хешаш, табораш, фарзандаш, як киси дигааш, ҳамсояш, ҳамин саволои ман бояд ҷавоб ёфта, баъд ман занг занед. Ман серавнои саволое дар шумо метиҳам. Агар занг занед, метиҳам савола. Ман савол додосем ки, гуфтосем ки ҳамин дирӯз ман вақте ки дар ту занг задам, гуфтосем, шумо гуфтосем, оле ман дирӯз вақте ки дар шумо занг задам, ман дар бори мани фалончибой гап задам, дар бори мани тӯйдор гап задам. Причём инҷа улоқ, причём инҷа мани одаме ки ном гирифта буд ку ин як чанд минут пеш, ки раваду ҳамун фалончиҳоя съёмка кара гарад гуфта. О, причём инҷа он одам, он одам дар ту нарасидааст, он одам дар ту кордор нашудааст. Ман номи ҳамун одама нагирифтагем ягон ҷо ба. Ҳамун одама аз номи ҳамун одам ту ба ягон чиз нагуфтагем, ту на угрожать кардагем, на ном, умуман ма ҳамун мавзӯъ дам нол будем. Причём гуфтам унҷа? Ту чӣ кор дори, гап дар сари инҷа рафтост? Чӣ ба гапа мебари унҷа, пеши он одам? Он одам ҳозир ягар фаҳмад, агар намедонам, хафа мешавад, я ту хафа мешавад. Калета ябор кор фармида гап зан, як ҷо гап мезанӣ? Гуфтааст ки ту диски мардакоя набуроварда гуфтааст. Як чиза гӯм, ҳамун туи набера гуфтаосем ку ин набери келин, аз тарафи набери ин буд, ҳамун келин набери ҳамин мешавад. Ин ҳақ надорад кити он тӯйдор кити ман гап занам. Ман кити худош гапама зада гирифтагӣ, худош димоғаш чоқ, ҳамин рӯзам бечора дид, ҳама сахт димоғам чоқ шуд, миннатдорӣ як гала як гала димоғам чоқ кард. Ҳамин набери ҳамина падара рӯсаш де ки ба худо зӯр шудааст. Ман бовар кун, ҳамин димоғам чоқ шуд, ҳамин туя дида як бор миннатдорӣ мекунам гуфта будам. Ҳамин рӯз дидам, рӯзи ид ба ҳам табрик карду, ҳам миннатдорӣ кард, ҳама хел димоғам чоқ шуд ки то бас гуфтана. Аслаш дар бори туи худи наберешам ҳамин талаб кардам ҳақ надорад. Чӣ ки ман кити ин кити худош гап задагӣ, ин кити гап задагӣ нестам. Як чизи дигара бояд ки ман ҳамин ту ба ман худат муроҷиат мекунам. Як гап ту гуфтоси ки одамо шикоят кардосену ту ҳамин сабаб ман бошам съёмка намекунӣ, мақсад одамо аболи ту шикоят кардосен. А ой, ту як бор дарди дили мана гӯш кун. Дар дасти ман ҳаст тӯёе ки 3 сол шудагӣ тӯйдор намегирад, пулаша наметиҳад. Ҳаст одаме ки 2 сол, 6 маҳ, 8 маҳ, 10 маҳ, як сол, 2 сол, 3 сол шудагӣ тӯй дар дасти ман ҳаст, ҳозир истодааст ки тӯйдор пул дорад, каттагӣ кара гаштааст, дидос емаша, чойхона ба чойхона гаштааст, иззо намекашад, не ки пули мана наметиҳад, наметиҳад пули мана. Ман пеши ту даъво рафтам, ҳамин ман пеши ту рафтам ки ман ҳамин одами дар маҳаллат будагӣ, акоҷон, гӯ ҳамин пули мана тиҳад гуфта рафтам ё не? Нарафтагеми. Чо мекунӣ, як киси дигар боли ман шикоят кунад, дар ман хез зада? О, ту як бор дарди дили мана фаҳм, ҷиғ зан, гӯё ки ҷиян, чӣ хизмат кунам ту ба? Ту ҳамин корро кардозӣ, чӣ проблема дорӣ? Ман меғалтам, худам мехезам. Я устои беақлам гирифт, дута камера месӯзон. На ягон ҷо шикоят кардагем, на ягон ҷо гуфтагем, на ягон кас даъво кардагем, на ягон кас пул ҷамъ кардагем барои он дута сӯхтаги аппаратам. Худам кардозем ку. Ҳам мекунам, меғалтам, мехезам, мерам, захира мекунам, мегӯям, я аппаратам вайрон мешавад, инам месӯзад, ваям месӯзад, сарсону саргардон гаштагем ку, пешту нарафтагем ку шикоят карда. Ябо калета кор фармо ки ман да ту рафта нагуфта бошам, чо мекуна, як киси дига гуфтагеш ба омда худам напурсида хез хез карда тарафи ман. Ту хиёл мекунӣ фақат да ту гап аст, да дигаро гап нестми? Ман гуфтосем, ҳамин кори шумо чи, ман тӯи мардума дер месупорам. Кори шумо на самом деле кори ҳамин чи, кори ҳамин чи, вақте ки мо о ҳамин вақте ки як кас омада ту шикоят кард ки авай тӯи мана дер буровардост, о ту гуфтан наметонем ки бародар, вақте ки туи ту гапзанон кардӣ, вақте ки туи ту забон ёфтӣ, ҳам дар бори нарху, ҳам дар бори гапу кор, ман дар ҳаминҷо будам, набудам? Вай ман соҳибкор, ман соҳибкор, аз одоби, аз чорчӯби одобу ахлоқ ва аз чорчӯби қонун набуром шуд, ман фаъолият мекунам. Як рӯз дез, як рӯз дер, як маҳ, 2 маҳ, 3 маҳ, ҳичи. Дар шаҳр бачаҳо съёмка мекунад, 6 маҳ, 8 маҳ баъд тӯяша метиҳад тӯй дора. Ту просто ҳамин як ҷои танг ба ман ҳамихтари ҷо кругата сал ту калон кун, як ҷоя фаҳм кани чӣ гап берун дурун, баъд гӯ ки ту дер каросӣ. Одаме ки ҳаст, дар 2 рӯз мекунад ва мумкин дар як сезон сета тӯй съёмка мекунад ва мерад Россия кор карда мебиёд, Англия мерад кор карда мебиёд, ба мебиёд, ин корро барои як сигарет пулешу носпуле шуда карда мегардад. Ман нони даҳанам ҳамин чиз. Ман расход мекунам, корам ба қимат мегирам, расход мекунам. Ихтара аппарату чизе ки ман харидагем. Яхе одаме ки ту мегӯӣ, агар харадагар раи хонаша гум мекунад, фаҳмидӣ? Ман ҳамеша гирифта кисем ба намезанам, ҳар ризқи фарзандон мезанам, мерам техника мехарам, ки як хизмати мардума кунам, гуфта. Ту гап мезанӣ як ҷои истодагет. Ту дивижохар, гуфта. Ту да ман дивижохаре чо мекунӣ ёд дода? Ту кора чӣ? Аввалиш ин ки ҳамин ту дар тамоми кас қӯшӣ, дар такси ҳам ту қӯшӣ, дар раққосӣ ҳам ту қӯшӣ, дар тамоми ҳофиз ҳам қӯшӣ, дар дурни якти тӯи дигари хешом ман шеър хондазам, омда микрофоно кушодост. Ту чӣ кор дорӣ дар микрофони ман? Чӣ кор дорӣ? Ман ту як чизе мегӯям. Ҳамин қадар ҳамун туту кардани бобои ман дар дили ман бад расид, ки ҳамин хел сахте расид, ки бовар мекунӣ, ку чӣ хеле ки фарзандат бо он рӯзак алам кард, ҳамин хатара гапе ки як одами дигар туя туту кардагаш бад расид, ана ҳамун бобои манам туя туту кардагат бад расид. Фаҳмидӣ? Аз ҳамин сабаб ман ҳамин туи аз шуму дидорат безорам. Ту як фикру ақида дорӣ. Бе ту маъраки мардума ҳамин бе ту хурсандию ва ин мардум намегузашта бошад. Ана мехоҳи ақидая ту дорӣ. Ҷӯра, гӯш кун, муроҷиат худи ту ба. Ман фарзандот ба кор надорам. Хоҳанд, акогӣ укагӣ мекунем, нахоҳанд, таваккалашон ба Худо, Худо умрашонро дароз кунад, дар поҳошон хор нахалад. Ягон хел ман ғаразу вай надорам. Ман нағза бинамашона бачаота. Гӯш кун, ҳамин туя на хурсандета, на ягон ваят ба ман ҳамин хони ту ба наздикӣ намекунам, бародар. Лавз лавз. Ман безорам ҳамин туяму гапатуму ҳамин миннату иллататам. Фаҳмидӣ? Ҳамин хони ман ба додом мемурад ми, оче мемурад ми, бовом мемурад, ҳамин умуман ҳамин атрофи даргоҳи бобою хони худи ман ба ҷура наздикӣ накун. Накун наздикӣ. Ҳама хатара ҳамин ту бад расид ҳамин гапи ту ман ба. Ту чӣ ҳақ дорӣ, сета мӯсафеде ки аз худат додод як хеле ҳавай калон будагист. Ва ҳазур пақ пақ дадуни мардум туту кара гап задосӣ. Хиёл амин ҳоле бо мумкин гуфтанотон ки чӣ дар рӯш ҷавоб надодӣ, дар ҳамон ҷо ҷавоб надодӣ. Ҳамин шарт ми як аз як гапа гуфт, изо додам. Изо накашад, агар дидем ки изо накашид, мана дар фарзанди худат бад ки расид, баъд ман буромди ин гапа гуфтозем. Набиё гуфта монам та. Ҳамин бетуям ҳамин мурдаи зинди ман мегузарад. Ҳамин ман мурам, ё мардум гӯр мекунад, ё мурдем дар кӯча мемонад, ё як қишлоқи дигар бурда гӯр мекунем, ё як кори дига мекунем. Ҳамин илтимос. Ҳамин мурдаю зинди ман наздикӣ накун, бародар. Илтимоси бародарона. Ин чӣ гап аст ин? Ту намонӣ ки ман кор кунам, намонӣ ки фаъолият кунам, ҳоло инҷа давом дорад ин гапҳо ҳоле. Ман кора чӣ гуфтозем? Кори шумо чӣ гуфтозем? Гуфтоз ки ту 5 моҳ, 6 моҳ шудист ки мардума намебурорӣ. Дурӯғ ин гап. 2 маҳ, 3 маҳ рост, ҳамин максимум 3 маҳ ман супурдагиам. Мане ки гуфтозем ки ман хоҳам мебурорам, нахоҳам не, ҳамин тӯйдор ки худам забон меёбам. Туя кор, шумоя коратон чӣ гуфтозем да? Кори шумо чӣ гуфтозем? Гуфтоз ки шуд тамом, ту ҳамин дига ман бошам, гуфтоз, ту дар ҳамин қишлоқ съёмка намекунӣ, гуфтоз. Шарта бинед. Ин чӣ хел, ин дунёи соҳибаш ҳамин меҳами одам. Вес ҳамин осмон, замин, сайёра ҳамин дар дасти ҳами одам ми? Гуфтоз ки ҳатто ман раиси маҳаллагия партомам, ман бошам, гуфтоз, ту дар ҳамин дига съёмка намекунӣ. Ин гапи беақлӣ. Гуфтоз ки агар дигар кас раиси маҳалла шавада, ман туя намемонам ки съёмка кунӣ. Дурӯғ зада, қиғу биғ инҷа вағу вуғ рафтоз, просто ман спокойно гап задосем. Ман гуфтам ки агар кунам чӣ? Агар ман кунам чӣ, баъд давом чӣ кор мекунӣ? Гӯям ки бина чӣ гуфт. Ман гуфтам, қасам хӯрдозем, ин чӣ хеле ман кунам агар, ба чӣ гуфтозем да? Чизе би қасам хӯрӣ охи? Қасам хӯрдоз ки намемонам ки съёмка кунӣ. Мана дурӯғ задоз ки Умед, бисёр аз хатат гузарондосӣ. А кадом хат ман гузарондосем? А кадом хат? А қади қонунои ту ми чӣ? Ман гуфтам ки ман дар кор шояд мегузаронам. Ҳамун чия охи мегузаронам? Ҳамун хат маълум не ки ман кадом хата гузаронданам дар кор. Ман гуфтам, ман нагузаштосем, шумо гузаштосед хататона. Дурӯғ задоз, гуфтоз ки ту ҳамин гапҳоя биёр рӯбарӯ кити ман гап зан, гуфтоз, ман ҳамин хел гап зана даҳанаша медаронам, гуфтоз. Ҳозир гапҳое ки ман дар шумо монологама перевод карозем, ягон гапи хато не. Кори ҳамин чи ман чанд рӯз пас тӯй мебурорам. Кори ҳамин чи. О як бор мана дарди дилама пурсад, як компютерам вайрон мешавад, як маҳ дар устохона хом мерад. Таваккал, таваккал пеши худаш биромад, бақ бақ кара гап задост. Гуфтоз ки ту ҳамин гапата дар рӯм дар пешам гӯй, гуфтоз, ман даҳани хе гап зана медаронам. Ин зӯр будасте вообще. Набошад нагардем ди ҳамин гирду атроф ба. Ман гуфтам, куҷо ман шумо гуфти гап занам ки даҳани мана медаронед? Ҷоше гӯяд, ба ман равам таклиф кунад, ба ман равам пага фардо як гапу гузор шавад, гӯям ки ту таклиф кардӣ. Он таклиф накардааст, мегӯяд ки ки ман рӯбарӯ гап занам, ман даҳаната медаронам. Э ганда дӯғ задост ози мана. Гуфтааст ки ту дар таги дарвоза омда мана тавалло карагиё даёдат буромад ме, гуфтааст ту омда мана тавалло карда будӣ ки мана дастгирӣ кунеду ман буром аз дастуи блогер шавам гуфта будагем. Ман як чиз мегӯям да. Ман барои ҳозир дар ҳамин канали ман 38 000 чанд нафар аъзо аст, ягонте ҳамин сохта нест. Ин як. Дуюмаш, вақте ки ман 5000 аъзо будам, ҳатто ман баромада рӯйрост дар ҳамин аъзоҳом ва дигар тамошобино эълон карда будам, ки дар канали мо номарду бахилу баттол дар кор нест гуфтам. Мақсади ман чи аст? Мисол, ман касеро тавалло накардам, ки биёед дар канали ман аъзо шаведу ун ту кунеду вай ту кунед гуфта. Фаҳмидӣ? Ҳатто ман дар кор нест гуфта ҳозирам мегӯям. Мана ҳозир 38 500 нафар, ман бо мегӯям, ки дар ҳамин канали мо, мисол, ҳамин дар аудиторияи мо фақат мехоҳем, ки мардбачаҳо, мисол, занҳо ҳам бошанд, агар ҳамин дастоини одамо да хеле шаррабарраю одамои ноҷавонмарду ҳамин одамои нохалафу як хоину дигару дигар дар канали мо дар кор нест. Фаҳмидӣ? Мана ва бо гуфтам як бори дигар. Ин ду. Сеюмаш ин ки ягон бор дидӣ, ки дар ягон канали дигар ман каналамо реклама дода бошам ё реклама карда бошам, ё ин ки ягон кори дигар карда бошам барои буромаданаш? Танҳо ин маҳсули меҳнатҳои шабонарӯзӣ ва ҳамун азобу ҷазобое, ки ман дар ин ду қаторкӯҳи водии Зарафшон кашидам, аз ҳамун сабаби мардум ҳурмату эҳтиром карда дар канали мо аъзо аст. Фаҳмидӣ? Ин ба як туя тавалло кардану ба як ким ки дигара тавалло кардан ин канал намехезад, одам блогер намешавад, шинохта намешавад. Танҳо меҳнат мекунед, заҳмат мекашед, машаққат мекашед, ба камакак мебуроед. Не ки баъде ки буромадед, мени тубарино намемонед, ки одам кор кунад. Ман ин барои иқадар ризқу рӯзия ҷамъ кардану барои иқадар кор кардану барои иқадар клиента ҷамъ кардан чӣ қадар азобу машаққат кашидагӣ, ту намемонӣ, ки ман кор кунам. Ин чӣ хел фаҳмидаам мумкин? Ина ту намемонӣ, фаъолият намекунӣ гуфтози. Ин дар куҷо навистагӣ ин чиз? Давомаш гуфтоз, ки ҳамхе тавалло кардӣ, ту имрӯз саломи мана алек намегирӣ. Ту ихе гапҳои подарҳавое гуфтан гирӣ, ҳама кити ганда шавӣ, да ин даҳа анзи, давай даҳа анзи. Баъзе чизе ҳаст, ки ту аз салоҳиятат берун, аз ваколати ту берун. Ман медонам, ки ту бисёр ваколат дорӣ, ман нағз медонам, не ки ҳаст чизое, ки ту вай ваколат надорӣ, набояд қӯшӣ шавӣ. Не ки вақте ки қӯшӣ ки шудӣ, беобрӯ мешӣ. Як кас корат чӣ мегӯяд, як каси дигар рав кората бимегӯяд, баъд ҳасти ҳамихел. Ҳозир вай қасам хӯрдост, ки ту агар мана ҳамихел нагуфта бошӣ, агар мана худо занад. Ман қасам хӯрдосам, ки агар ман ҳамин гапо гуфта бошам, агар мана худо занад. Гашта ман гуфтам, ки шуд, кани бинем, ки акнун кия худо мезанад, кани аку сравнить мекунем, тамошо карда истем, кани мана худо мезада бошад ё ҳамина. Ҳунарат бошад, рӯбарӯ гап зан. Фақат ҷанг ба даъват кард. Як зӯр дия, худо қуввата додагӣ, шеф ба қувват, фақат рӯбарӯ гап зан гуфт. Майлаш, ман не нагуфтам, мана ҳозирам бо мегӯям, майлаш, қабул, ман рӯбарӯ гап мезанам. Як чиз, ҳамин кадом як гапзадагиом ба може дар ин арафа се бор, чор бор гап задем де, кадом як гапзадагиом ба ҳаминҷа гуфтост, ки ман дар любой ҷо тукти гап мезанам, дар любой ҷо гап мезанам гуфтост. Анаку любой ҷо ки шуд, фарқаш не, гуҷо ки ман интихоб кунам, бояд ки ҳамин гап занад. Ҳамихе аст интихоби ман, назди интернет мешинем, рӯбарӯ прямой эфир дар мегиронем. Хости ман ҳамин. Барои чӣ? Барои ин ки худаш одамизод маълум мешавад. Ҳамин любой каса камераи тарафаш рост кунед, ага дар калеш ки ҷои дига мерад. Агар ман тоза бошам, агар ман ягон проблема надошта бошам, агар ман ягон недостатка надошта бошам, ман пеши камера биромда гап задам мегирам. Агар дошта бошам, метӯрам камера. Ман ҳамин, ман хости дили ман мегӯям ку вызов те мегӯям, вызов а қабул кун мегӯям, мега кадом амин ваёба. Ман вызов а қабул кун, бародар. Ту гуфтӣ, ки любой ҷо ман гап мезанам, ки ту ман ҷои мехостагем назди асбоби наворбардорӣ дар категорияи прямой эфир мана гап мезанем. Ту мама савол те, ман агар саволи ту ҷавоб додан натонам, ман дастам боло мекунам. Не ки ту дар саволи ман ҷавоб додан натонега, ҷимака даста боло кун, дам шин, зӯрӣ накун, дигар шефӣ накун. Худе мегӯяд, ки ягон асри ғуломдорию да ту ягон асри санг меда ту ози ягон асри 21. Ҳар кас ҳуқуқ дорад, ҳар як шаҳрванд ҳуқуқ дорад, ҳар як ин давлат одама дастгирӣ кунетон, соҳибкория дастгирӣ кунетон, пеш равад. Гуфту ту намемонӣ, ки соҳибкор кораше бина. Соҳибкори майда чеки ҳоли нақшаҳо дар пеш, ҳоле ҳоле на вакун дарошки соҳибкорӣ ба қадам задосем. Ҳоле ту намемонӣ, ки ман ақаллан съёмка кунам. Ин чӣ хели гап? Ин дар куҷо диди ин гапа? Пурсидосем, куҷо ман рафта шумо рӯбарӯ гап занам, гуфтосем, куҷо ба гуфтосем. Телефоно кушт, телефоно кушт. Ман накуштагем ки телефона, ин телефоно кушт. Ана дуюм бора ман гашта занг задам, бо занг задам, оз гудок рафтосем. Хеле дароз гудок мерад, ба бардорад. Оз бинед, ман гуфтосем, ки шумо куҷое дар назар доред, ки ман равам, ки шумо гап занам? Ҷоша аниқ кунед, ки хонед. Не, ва хона намешавад. Чӣ ба? Барое ки хона гуфтам, ку якта мезанӣ, ман хез мекунам, ту хез мекунӣ, ту мегӯӣ, та хони ман ҳуҷум омад. Ту беақл ман. Э, ту худат кӣ гуфтост, ки ман ту кити гап занам? Аввалиш ин ки ту худат, ту худата кӣ меҳисобӣ, гуфтост. Ана ба ҳамин сабаб, фарзандои ҳамин одам, гӯш кунед, ана ба ҳамин сабаб ман дигар чаққа нашудам, на телефону, на рафтану. Ин мардак мана кӣ меҳисобад, ки ман кити ин гап мезанам? Ман худама кӣ меҳисобам? Ман ҳеҷ ки деда пеши ин одам не, ман ҳеҷ ки кити ман гап намезанад. Короче, ман ҳозир ҳами хел гуфтост. Мана бейтон, агар дар кор бошад, мана запись гӯй, ман партон, гӯш кун. Э, ту худат худ кӣ меҳисобӣ, ки гуфтост ман ту кити гап занам? Ман одам, ҳар як кас худаш ба обрӯ дорад, ҳар як одам худаш ба яраша. Мисол, чӣ хел будааст? Ки ту ки? Ягон кас ту ки гуфта мешудааст меозӣ. Ана гап. Ман ози туям ту ки гӯм, баъд ман ганда бия. Гуфтост, ки ту худат кӣ меҳисобӣ? Ту худат кӣ гуфтост, ки ман ту гап занам? Гап назанде набошад. Ана ҳамун гапа гӯш мекардӣ, ана ҳамун гапа мана дар ҳамунҷо гап мезадем, гапома якдигарон ба. Аввалиш ин ки аз аввал агар гирем, вақте ки мардум пеши ту шикоят рафт, ту мана ҷиғ мезадӣ, даъват мекардӣ, рӯбарӯ мекардӣ, ман гапама вайба мегуфтам, агар ин гапҳо набуд. Хуб кардӣ, майла шуд, омад, ман телефони ман ба ҷавоб медодӣ, ту мана гапама гӯш мекардиги, ҳоҷати камераю ҳоҷати интернет набуд. Хуб, инашам майлаш. Ман дар ҳаминам ҷим гаштам. Ина бин, ману туя разборому пеш аз Рамазон будӣ, пеш аз Рамазон буд ба фикрам ин чиз, намедонам, дуни Рамазон буд, кай буд. Мақсади ман чи? Ту дар пишти ман мана дӯғ зада намегаштӣ, чӣ мана дӯғ мезанӣ ту? Ман ҳоли вай ба ку мешинонам, ман ҳоли вай термиза кардам, ту намемонам гуфта. Чӣ кор мекунӣ? Чӣ кор мекунӣ? Гуфтааст, ки рава пей кори зиндагӣ шав. Ҳамин рава пей кори зиндагӣ шав бошад, кордор нашав буд. Ман рафта пей кори зиндагиам шавам буд, чӣ кордор меши набошад дар ман ту? Бо ҳамун гап, агар ман ҳамин домкон бошам, гуфтааст, ҳамин тӯи ҳамин мардуму ту съёмка намекунӣ, гуфтааст. Дӯғша озе ки фамилия кар кайф мекунед, ҳамин намекунӣ, гуфтааст. Агар ман бошам, ман гуфтам, агар кунам чӣ? Ана раҳмат, ҷои асосеш бомде. Гуфт, беодоб, бетамиз. Гуфтааст, ки агар ман гуфтам, ки агар кунам чӣ? Ҳамин чӣ кор мекунӣ, як даҳаната калон карда серавно мекунам, агар танам сеҳат бошад ку. Гуфтаастем, ки агар кунам чӣ? Гуфтааст, ки агар кунӣ, ман дар фалон ҷо чӯб мезанам, гуфтааст. Шояд намехе хел намеша хиёл, хел мумкин не ба фикрам. Ин як раиси маҳалла яксе чӯб задан бо ҳаққаш нест, хиёли ман ба беасос, просто так зӯрикти, ягон нарушение накарда. Ман гуфтам, ки марде ки хуб, ман ҳамин лавз метиҳам, ҳамин тӯи ман, ҳамин қишлоқи ман съёмка мекунам, якте кунам, ман ба басте. Охи қисми хӯрдосагаш куҷо мерад? Ман мекунам, гуфтозем. Гуфтаз, ки э Умед, ҳей, аз ҳад гузарондоси, гуфта мана дӯз дост. Ана э раҳмат падарат ба. Гуфтост, ки э Умед, аз ҳад гузарондоси, апод меэвезам, гуфтост, намефаҳмӣ. Ин чӣ хе гап ин? Ин чӣ хе гап ин? Ту чӣ хе мана дар по меовези, ман намефаҳмам. Асту ман ту гап мезанам, апод меовахти, апош меовахти одама дигар, гуфтозем, ман не. Телефона кушт бо. Хай, бо ҳамин мо ҳамин кити гапзаниҳомо тамом шуд. Ин кити мақсад кушт телефона, дигар ман телефон накардам, баъд дигар телефон накардам. Баъд ба ҳамин хай ман бо алами дилам пас шуд. Хай гуфтааст, гуфтааст, гуфтам, гаштам, дигар аҳамият надодам. Як чи вақт дидам, ки ҳамин уже ҳисобаш гум, чӣ хел дандон занад, куҷо рафтагӣ, ғайбат кардагӣ, сари деги маърака ба ғайбат кардагӣ. Ғайбати ҳам ту ғайбат майла, ман вай намемонам, оле вай кункти мешинонам, ман ҳоли вай термиза ки ҳисобаш меёвам, угрожать де, угрожать ҳаёти ман, бафаҳмидед. Бо як ҳашари ҳамин қабристон, як ҳашар ка рост буден, мардум девор чиндосен, ман дар ин бораам гап мезанам. Дар ҳамунҷа бо як бор дига гуфтиги вай ваколати раиси маҳалла мепурсидагиё, кани куҷо рафтан, биё инҷа кор кунанд, ин буд, ин шуд, ҳама хеле гуфта гап задагӣ дия. Бо одамо э хаб бача дия монед, аҳамият натед, гуфтам, бо ман вай ҳоли намемонам, вале кункти нашинонам, намемонам, гуфта қасам хӯрдааст. Ту чӣ қасам мехӯрӣ, ту чӣ кор мекунӣ, ту мана ҳамин савол ту ба ман, ҳамин фарзандои ҳамин одам, ҳамин додои ту мана чӣ кор мекунад, чӣ кор мекунад, чӣ вақт дӯғ мезанад? Ҳамин вақте ки ё ягон кор мекунад, ё каран наметавонад. Агар каран натавонад, чӣ дар кор даҳана калом каран? Ман ҳозир ман ҳами ягонти ҳами запсам ба ягонти ҳами гапом ба ман туя он ту мекунам, туя ин ту мекунам гуфтагӣ нестам, барое ки ман ҳеҷ кор кардан наметавонам, ҳеҷ кор кара тонамам намекунам. Ин чиза ҳозир ҳамин ду хел, се хел фаҳмидан мумкин. Масалан, ин ҳозир наминеда, а почет меовезам гуфтост, худат намефаҳмӣ. Ан ҳамин намефаҳмиаш яке аз сабабош, агар бобои мана туту кара гап задан бошад, дуюм сабабаш дӯғ задан, сеюм сабабаш ан ҳамин апои ман овехтанаш. Майлаш, хайш гам не, овезад, бо мефуред, не ки намефаҳми, худат нафаҳмида мемонияш, уже ин ҳаёти ман ба таҳдидин. Ин хиёл кардааст, ки ҳамин ҳаёт дар назари ман чӣ хатара, ҳамин зӯр, ман ҳамин дунё ба як ғарам нақша дорам, ва ҳамин ҳаёти мана таҳдид кунад, ман бояд заҳрдарид шавам. Мана гӯш кун, ман агар ҳамин ҳаёт ба мақсади аз ту тарсидан омадагӣ бошам, агар ҳамин ҳаёт ман ба дар кор нест, ман баҳри ҳамин ҳаёт гузаштам, фаҳмидӣ? Агар мақсади ту мана тарсондан, чишма ба тарсондан бошаду ман рисолаем ҳамин ҳаёт ба омада, ҳамин ҳар як одам, ҳар як дӯғзадагӣ, ҳар як хирсу, мисол, ҳамин ҳайвони ваҳшии кӯҳие ки ман рафта ки дарахт хом меравам, наметарсам. Аҳвай мегӯянд мана инҷа хом нарав, хук дорад, инҷа хом нарав, хирс дорад, инҷа хом нарав, гург дорад. Ҳама хор рафтам, ҳамин овло бесоҳибу бевай дар ҳамун кӯҳу кӯҳпора, ки агар ҳамуно тарсидану аз ту бар ин одамои дӯғзананда барои тарсидан, агар ман ҳамин ҳаёт бомда бошам, ман аз баҳри ҳамин ҳаёт гузаштам, ман ба ҳамин ҳаёт дар кор нест, фаҳмидӣ? Ман ба аз оне ки дар ту тарсида заҳрадарӣ шуда гаштанама, ман мурам, вай ман ба выгодно. Ту фаҳмидоси гапа? Ман агар аз баҳри ҳамаи ҳаётам гузарам, ман ба выгодно. Ту чӣ кор карданат мумкин, ки ман нафаҳмида монданам мумкин? Қасдҳои ноҷавонмардона, фаҳмидӣ? Қасдҳое ки ноҷавонмардона, чӣ кор? Масалан, максимуми максимумаш куштанат мумкин, агар ҳеҷ зӯр зани, агар мисол ҳамин куштанат мумкин, ман тайёр, ягон проблема нест, ман тайёр, фаҳмидӣ? Ба ҳамин хотир ман ҳамин хонангиҳо ҳама кити хайрухуш карда гирифтам, ки ту бари нохалаф, ё худат, ё як киси дигар агар як нохалафие кунад, агар ман бо нагуфта нарафта намонам, нафаҳмида мемонад. Дӯғ мезанӣ, хиёл мекунӣ осмону замин дар дасти туми чӣ? Тамоми ҳамин бечораи ҳамин қишлоқи 60%-аша тарсонда гаштагӣ ту. Ба гардан намегирад бечоро, не ки ман медонам, ки метарсад, медонам, ки метарсад, ғирташ намебуродата. Ту ҳами ҳамаи хиёли ҳама накун. Баланд кунӣ, мекушӣ. Агар баланди баланд, максимум ҳамин нафаҳмида монам, агар дар ҳамин вай дига гандагиҳо чӣ, чӣ дига гандагиҳо? Ха, хонема алоб сар метимӣ, мана марҳамат, биё болиам кришма, ҳичи нест, хонема ремонтам кардагӣ не, ҳами як кулба дар поён дорам, дар боло як криша задагӣ, тамом. Сарте биё, ҳами алоба зан, агар тони. Агар бисёр ҳамун қасдгиро ҳами хел мекунад. Аслан дар қишлоқҷоҳо ҳамин ноҷавонмардо, ҳамин нотавонбино, бахили, баттоли, дилаш ботил будагӣ бисёр кунад, хонаи оғал алоб сар метиҳад. Ман дидосем, медонам аллакай. Якти дигааш, агар баногоҳ ягон ноҷавонмарди дигари номарди, ҳамин касофати худо бехабар бошад, агар ҳамин мошин ба ягон чиз мепартод, подстава мекунад. Тамом. Дигар ман ягон недостатка, ягон дуздӣ, ғаррӣ, тозӣ, ягон авбошию ғоратгарию забонкӯтаию дуздию ягон чиза фурӯхта хӯрдагем нест, ки ман ту тарсам. Ҳамин чизи будагем, ман ҳамин як кулба дорам дар боли бачагом, рост алоб сартега ҳамин алоб сар метӣ. Ҳамин як мошин дорам, ки як як ягон шаҳр равам, ягон ҷо равам, ягон одам подам гирам, агар ягон одам мефарми, ягон қилиқ мекунад, ягон чиз мепартод, ҳеҷ нашавад, ягон хилвети тангу торик буд дошта, як корд мезанӣ, мурда мемонам. Тамом. Аз дастат меомадагӣ кор ҳамихтара. Дига ягон чизи зиёдатӣ не. Ягон тӯҳмати ноҳақ агар карда намони, агар намедонам ман. Ман да ту гуфтам, ман ҳозир видеом баям гуфтам, ҳамин чӣ кораям, чӣ коро дорам, чӣ надорам, ҳамеша ман гуфта додам. Дигар ба ғайр аз ҳамин навор, аз ҳамин навор берун, агар дар ягон ҷо дидед, ки ман ягон калем хам бахшиш пурсидозем, бовар накунед. Ҳамин навори аслиш ана ҳаминаш. Шуданаш мумкин ягон хел фишор, шуданаш мумкин ягон хел ҳа биё кун барои ҳамин мардум гашта ором шудану як кас ним кас надонад, гуфта ҳамин дурӯғ ягон навор буроварда дилсӯзӣ мумкин. Неки аслиш ана ҳаминаш. Асосаш ана ҳаминаш. Чӣ дӯғ мезанӣ ту мана? Дӯғ мезада, почи ман меовехтад, аввал чӯб мезадааст. Агар ман просто тӯи мардума съёмка кунам, агар ман ҳамин мерафтагем, тӯи мардума съёмка мекардагем, дар ин корам набудааст, намерасидагем, ин ба ҳеҷ чиз зарарам намерасидааст. Съёмка мекардагем, барои съёмка кардани ман шуда мегирифтааст, ман чӯб мезадааст, аз ду поча меовехтааст, ки ман хабардор намешудагем, даже намефаҳмидагем худам. Ана шефигарию, ана рекетигарию, ин ва худо дар даври ғуломдорӣ агар хел гап бошад, агар дар даври ғуломдорӣ ин хел гап набуд. Хоб, дар масъалаи баъд ман дидосем, аҳамият додосем, якта амаки камбағал дорам, ганда чақа шудосӣ. Тамоми чиз ба мардака хойдосӣ. Ту гӯш кун, мана гӯш кун. Ҳамин просто так ман натарсон ту. Фаҳмидосӣ? Ман да ту гуфтам, ҳама мардумам ти хайру хуш карда гирифтам. Ягон ҷиҳат ман таваккалам ба Худо, мана натарсон ту. Ҳамин просто так агар хоҳӣ, ҳамин ту фарзандот, ҳам просто ҳамин конфликта фаромӯш кун. Ҳам да ёдат бурор, ман да ту на бадета мехоҳам, на ягон проблемета мехоҳам, на ягон на почаи овехта метавонам туя, на чӯб зада метавонам. Ҳама кори худам. Ман ту ба чаққа намешам. Ҳамун хони ту даргоҳи туя туяш ман ба даркор не, намегирам ман ҳамунҷо ба. Намерасам. Не ки ту ман ба нарас дигар дар пушти ман. Ту дар пушти ман мана дӯғ назан дигар. Нарас, ҳамун мекардагӣ боши, ҳамун кори мекардагита. Биё кун, майла, зан, куш, не ки дӯғ назан. Ман барои тарсидан дар ин дунё наомадагем аз ту. Ҳамин ту дар назарат ки ҳамин як ту соҳиб дорӣ, як ту ҳамин шиносу ёру ошно дорӣ, ҳамин ҳама бесоҳиб меда ту чӣ ягон? Дар сигнали мошини яксам ту хӯҷаин, дар курти зани якси дигарам ту хӯҷаин, дар раҳгардӣ, дар ин тарафи рами, дар он тарафи ра раҳгаштани духтари якси дигарам ту хӯҷаин. О ту чӣ кор дорӣ дар чизе ки дар худат тааллуқ надорад, чӣ кор дорӣ? Баъд як чизи дигар, мана гӯш кун. Ман бо мегӯмата. Ман дар масъалаи рафту кирдору кору фаъолияти пешбурди кори деҳаю фаъолиятат ягон хел претензия надорам. Оянда ба мана он рӯз суроғ кардаи ку ки ҳамон одамои ютуба пурсидосагӣ кани гуфта. Ту мана гӯш кун. Ин дафъа ман дар ҳамун ҳолате ҳашаро мерам, ки ту ҳамин ҳашара чорта ёфти, ҳамин одаме ки дар ҳамин қишлоқ ҳӯ-ҳӯ карда ҷамъ мекунӣ, ту дигаро ҳама кори дунё ҳисобу китоб кити, ягон кас дар ту беақл ми? Ҳамун чанд хоҷагие ки дар рӯйхати ҳамин деҳа ҳаст, чанд хоҷагие ки ҳаст, фарқаш не, куҷо кор мекунад, чӣ кор мекунад, чӣ хел мекунад, фарқ надорад. Ҳамин дар як оила чанд фарзандаш хоҷагидор шудагӣ ки ҳаст, ҳаме ҳавай вазифадор ки ҳамун ҳашар ба бошад. Ва фарқаш не, Хуҷанд кор мекунад, Душанбе ба кор мекунад, Россия ба, Англия ба, Америка ба, фарқаш нест. Ё пулакӣ, ё дастакӣ. Баъз ҳамин дар ҳамин соли гузашта будагӣ вай мо навораша дорам ман даже. Навори ҳамун чиза ман дорам даже, ки дар ҳамин як набераҳои ҳамун бобое ки суярқуле ки ту гуфтӣ, суярқуле ки ту гуфтӣ, ҳамин се писарашу як ман рафтам, чор кас мо дар ҳамин як ҳамун суярқули гуфтосагед рафтем. Мана ки оилаҳое ҳаст ки ҳафта ҳашта бачаш хоҷагӣ дорад, якта рафтагӣ. Як ТВ ба ҷои ҳама ҳисоб каросӣ. Як бори мо нарафтагия ҳисоб китоб мекунӣ ту. Ҳамин ман шахсан худи ман амакамам газидосӣ. Амакама нагаз, нарас, чақа нашав. Ҳамон ҳашари мавзӯи ҳашари қабристон аст. Қабристон як чизе аст ки чизи умумии ҷамъиятӣ, о мурдем ҳамонҷо мерем хок мешем. Девор кардан дар кор будааст. Вай девора кардан ба касе рафт барои савоби худаш рафт. Ягон кас маҷбурӣ гардан ба занҷира баста рафтан вазифадор не, дар ҳоле ки дигаро озод гаштен корошона дида. Ин маъни надорад ки як кас кораш мисол дар Россия ё дар Хуҷанд ё дар Душанбе ё дар як ҷои дигару вай одам соқит агарданаш. Ин хел гап нест. Ҳаваям баробари ман ҳақ дорад. Ман аку корам дар инҷа будааст, вай кораш дар унҷа будааст. Ман ҳазорта кор дорам. Як рӯз вақтам нашуд, нарафтам. Ҳавай одам агар ҳимматаш расаду 5000 сомон тияду ман 50 сум ба зӯрам расад, ҳам 50 сомони ман баробари ҳам 5000 ҳавай. Ягон ҷои забонкӯтаеш нест ина. Не, агар чизе бошад ки тақсимоташ яхела сари хоҷагӣ ҳама садсумӣ бошад, мо ҳам қатори мардум метем. Ягон хел ҷои забонкӯтаи ту ҳамин худи сурсур карда мегард, дар кӯча дори изо метиҳад, дуни мардум дори изо ме чӣ ту ягон? Ҳамун кадом ҳамун одаме ки ҳамун хоҷагиаш ҳастми, ҳаваям ҳамин ҷо ҳақ дорад. Ҳаваям пулаша тиҳад, манам метиҳам ҳамун пулаша. Тасаввур кардем дар як хоҷагӣ агар 4 писар дошта бошад, 4аш хоҷагидор бошад, зиндагиаш ки дар Хуҷанд бошад, ҳавай ҳаминҷа, ҳамин макону манзилаш ҳаминҷа серамно ҳавая. Бояд ки агар 4 бор ҳашар шаваду дар ҳамин як одами 4 бачадор агар якта ҳамун додош рафта ҳуйдо ҳуйдо карда гаштан гирад, агар ман дар 4 бори нарафтагӣ ва як бор ман баробар шуданаш дар кор. Таваккал, таваккал, дӯғ задию, пӯписа кардию. Хулоса гап ҳамин. Ман одамое ки дар комментария даромада ҳар хел гапҳои мана ганда мезанетон, гу ман ҷо сразу сари навор ба гуфтам, касе вақт надошт, панош ба Худо равад буд. Ман он каса надоштагем ин наворро гӯш кун гуфта. Касе ки вақт карду шишту гӯш кард, дароз бошадам кордор нашавад. Фаҳмида, ғам дод, ман гап задамаша. Намерасид ман, ман намерасидам. Ҳеҷ чӣ гуфтан намешавад. Ҳоле ин навора дида, батар шери нар шуда, зарар расонда, ҳамин нӯги мӯи торам ба даст мекунӣ ку, ин ҳоле навор боқис пайдо мекунад. Гуфтам ономата. Чизҳое ҳаст ки ту вай чиза ҷавобшо додан наметонӣ. Ман ту гуфтам ку аз ҳама инсони бадтарин, хафноктарин дар даруни тӯи маърака ин камерачи ҳисоб мешавад. Чунки тамоми нозукият дар дасташ мешавад. Фаҳмидӣ? Ман бо ҳамин гапама ҷанбаст мекунам. Дидӣ, номата ягон ҷо нагирифтам, номи деҳаи ягон ҷо нагирифтам, номи авлодата нагирифтам, номи фарзандата нагирифтам. Инам ба эҳтироми он фарзандод. Не ки ту кити ман нақш шавиям, ганда шавиям, ман ин дафъа номата мегирам бародар, ту кара гап мезанам, ама хафа нашав. Чӣ беги ту бобои мана ту гуфта гап задӣ, дасти ман ба ҳаст. Ба ҳамин хотир муроҷиат ба фарзандои ҳамин одам ки агар мана дуруст қабул мекунед, саломат бошед. Агар нодуруст қабул мекунед, кори худатон. Кори худатон. Агар эй одам ман ҳамин коре намекард, ман ин наворо намекардам. Гӯш мекард ақаллан, ман ин наворо намекардам. Мардак мана гӯш накард, гапша вар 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 задосу куштос. Вар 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 задосу гапат бошад, биё гап мезанем гуфтосу куштос. Дар пишти ман 12 гаштааст. Вес мардумро мана ганда карда, не за что. Ман вай ҳоли намемонам, ҳоли ман вай ин ту мекунам, чоҳ мекунад, чӣ кор мекунад. Ман гуфтосем ку, майлаш он чизае ки вобаста ба худашону худату вай раисе дигараш ман кордор нест. Не ки дашном кардоси, расидоси, ама ки мана расидоси. Бовар кун, расидоси. Ҳақорат додоси, пих мезанаду, кимчи сих мезанаду, кимчи гапҳо толик. Вай о просто салакак вай запс намекунад, дем гапҳоя. Фаҳмиди, салакак ҳамин чизо ваяш намерасад, ту ба ҷавоб додан дар кор не. Туи ҳақоратат ба ҳақорат кардан дар кор не. Ман имрӯз ту мана ҳақорат кардоси, ман туи ҳақорат накардагим. На дар навор, на дар унҷа. Ман ҳақорат накардагим туя. Ман чӣ ҳақ дорам туи ҳақорат мекунам? Ту чӣ ҳақ дорӣ мана ҳақорат мекунӣ? Чӣ ҳақ дорӣ ту мана ҳақорат мекунӣ? Ва ту чӣ ҳақ дорӣ одаме ки дар инҷа нест, қӯшӣ не, не заштон ном мегирӣ, худат ба як проблеми зиёдатӣ. Чӣ дар кор? Паноҳтон ба Худо, Шаботон хуш. Ман гуфтам, агар ман гапама ҷамъбаст кардам, барои ҳамин хатара бисёр гап задам. Не, агар маҷбур кардӣ, бо ами зӯрӣ кардӣ, шефӣ кардӣ, бо ами расидӣ, мана нарас. Ҳай, мо ман равам, як нони камбағале меёфта хӯрдан гирам, кале мехам кара, туя гирифта қилдир қилдир кара. Нарас. Даёдат набурод. Дуруни дарвози ман надаро. Ман дуруни дарвози ту намедарам дигар. На хурсандӣ ба, на ғам ба. Ягон ҳолат ба. Надарод. Нами дуруни дарвози бобом, даргоҳи бобом ва ман. Надаро. Тамом. Хай.